Ассалому алайкум, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза барномаи мо оиди номи мавзӯи навистагии мо, одамое ки даъват мешаванд, таклиф кардагӣ ҳастем. Агар хоҳишмандо бошанд, дароен, фикру андешаҳотонро баён кунед. Мо танҳо интизор мешем. Ҳар касе ки ҳаст, ҳаминҷа хеле монем. Касе ҳаст, мо даъват кардагӣ ҳамаро барои биёед якҷо шавед барои озодии давлат, миллат ва халқи тоҷик. Касе ворид мешавад, ворид шавед. Фикру андешаҳои худатонро баён кунед, ҳар чизе ки мехоҳед. Маро бугӯед, агар ҳамин одамо ба ҳамашон пригласительный ман роҳӣ кардагӣ шахсан. Касе ворид мешавад, ворид шавад. Ворид нашуд, агар ман сухана агар сар кунам, агар гӯен, агар ман чӣ мекунам? Мак чия хонум? Мавзӯя хонем, а? Мавзӯя ки оиди чист? Касе ки агар ворид шавад, ворид шудан гирад. Ман коротко мефаҳмам. Ха, салом ба ҳамаи мардум, ба ҳамаи шумо дӯстдорони озодӣ ва ҳақиқат. Ман ровии барнома бо як эҳсоси гарму самимӣ шуморо ба эфири мустақими навбатии Freedom TJ хушомадид мегӯем. Сипос ба ҳар яки шумо. Шумо як ки бо дили поку нияти нек моро дастгирӣ мекунед, шумо ки барои озодӣ мубориза мебаред, шумо ки садои мардум ва ҳақиқатро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ва дигар атрофиён мерасонед. Лутфан фаромӯш накунед, обуна шавед, лайк гузоред, ба дигарон тақсим кунед, коммент нависед. Имрӯз сухан дар бораи ягонагии миллӣ меравад. Боз ва пеш аз он мехоҳам якчанд суханҳои бузург ва муқаддасро ба ёд орем. Якум аз китоби муқаддас сар мекунем, ба қонунҳои байналмилалӣ мегузарем. Дар китоби муқаддасе ки Таврот гирем, ҳамон вақте ки шумо ба якдилӣ амал мекунед, Худо бо шумо хоҳад буд. Яъне Вихра 26:8 чи стихотворение ва Библия агар гирем, Инҷила, ҳама як бадан ҳастем, ҳарчанд узвҳо гуногунанд, аммо якҷояем дар масеҳият. Коринфян 12:12 вай аз Қуръони китоби муқаддаси Қуръони Маҷид гирем гар, ва ҳама ба роҳи Худо маҳкам часпед ва пароканда нашавед. Сураи Оли Имрон, ояти 103. Агар қонун эъломияи ҳуқуқи башар бигирем, моддаи 20, ҳар кас ҳақ дорад ба ҷамъомаду иттиҳоди осоиш ҳамроҳ шавад. Моддаи 1, ҳамаи одамон озод ва баробар ба дунё меоянд ва бояд бо роҳи бародарӣ амал кунанд. Ё ҳама якҷо шуда адолат, озодӣ месозем, ё чӣ мардуми оддӣ, чӣ муҳоҷир, чӣ мухолифин, чӣ коргарони оддӣ, чӣ элитаи сиёсӣ, чӣ ҳама. Зеро агар мо якҷо нашавем, моро ҳар кадоме ба манфиати худ истифода мебаранд. Мо ба мақомоту давлатҳои бегона мешавем, ба ҳамдигар бегона мешавем ва сарнавишти миллатро ба дасти золимон дигарон месупорем, дигар инсон. Ҳар касе ки ҳаст хостгори якҷо шудани миллат нест, ҳамон хоин аст, гӯё ки. Барои он ки касе ки якҷоя шудани миллата намехоҳад, ҳамон яъне ки манфиати шахсияшро аз манфиати давлатӣ, ҷамъиятӣ мардум боло медорад, ҳамон инсон, яъне ки ҳамонро бояд хоин гуфт, на балки дигар нафарро. Агар мо якҷо нашавем, миллатро, давлатро ба нестӣ мебарем. Пас ба фарзандон ва насли оянда чӣ хоҳем гуфт? Мегӯем, ки хомӯш будем, мегӯем, ки тарсидем, мегӯем, ки ха тарсидем, дар Тоҷикистон будем, тарсидем, дар берун баромадем. Бо ман мефаҳмам, ман он доф дар 5 соат бисёр чиҳоро гуфтам. Он чизе ки ман он доф гуфтам, баъд ҳам ҷоҳоша кур кардем, барои он ки инсон ки гӯш кард, бас аст. Мо барои миллат мегӯем. Мо шахсе ки ватан, сарзамин, миллати худша дӯст медорад, ранги хона, проблемаи хонаро ба ҷомеа намерасонад. Ҳамин як бор мегӯӣ, аммо одамои мефаҳмидагӣ гӯш мекунанд, мефаҳманд, бояд хулоса биёянд. Барои мо даъват кардем, ҳамаба пешниҳод, даъватномаам равон кардем. Фикру андешаҳои худтонро, ҳар кадоме ки ҳаст, баён кунед, нависен, дароен, суҳбат кунен мардум қатӣ. Мо гӯш мекунем, тамом. Бояд якҷо шуд роҳбарои ҳамун ки мо ҳамун сурата мондем. Ҳамҷода ҳар кадоме ҳамин инсоно, ин ҳамҷа мондагӣ инсоно, ҳар кадоме дар алоҳидагӣ ман чӣ равон кардагӣ, даъватнома равон кардагӣ дар мессенҷершон, сообщенияшон, Фейсбук. Мо хостгори интизори шумо. Оиди мардум бояд озод шавад. Мардум интизори шумо. Мардум ҳис мекунад, ки ҳамин шумона Худованд, агар гирем, агар шумона ҳамин мардум ба, яъне ки роҳбар офарид, як мардум гӯш мекунад шумона, аз пушти шумо меравад. Ин панҷа бошад, ин пеш дорад кунад ё ягон ҷода ягон чиз афтид, хеле таги диванда афтад, гар кашида мегиранд, гӯ ин кор мекунад, якум мекашад. Ҳамон бо ин мардум ай пушти ҳамон меравад. Мардум ки интизор аст якҷо шудан. Ман мефаҳмам, дар ин давлатҳо ки мақомоти амнияти Тоҷикистон ки ҳамкорӣ дорад, робита дораду якҷо шудани мухолифинро намехоҳад. Но бояд мо ба ин хотима дод. Натарсид, гуфт, якҷо шуд ранги мухолифони дигар давлатҳо, баъд корро шурӯъ кард. Барои он ки агар якҷо нашудем, ман шумо ба гуфтум, ки ҳамин природаям, природа, ҳам природа боварӣ дорем, ҳамаи мо часть природа ҳастем. Ҳам часть природа бошем, агар ҳамон одамое ки ҷудо меандозанд, ҳам кинаи адовату надомат дорад дилаш, ба ҳамон инсоно худаш фаҳмида истодааст, ки ҳамун ҳатто, ҳамун ҳатто Аврупо ба бошад, ҳатто кадом кунҷи дунё ба бошад, аз дилаш кина мегузаронад. Ҳамон дар минтақаш чӣ шуда истодааст, ҳамон шабу рӯз фаҳмида истодааст. Мо намекунем ва бар зидди ин панҷаи шикаста намешавад. Ман гуфтагӣ будам, шоҳ таваллуд мешавад, ҳамаш ҳаст, ҳама чи муайян, ҳама медонад. Ҳам природа ҳайку, инамин таърих, инамин рӯза таърих, агар ҳамаша ҳисоб кунем, гар чанд мешавад? 13, як ҷамъи се чор, чор ҷамъи чор ҳашт, 2025, 17. Ман ҳамун гуфта будам, ҳамун он ҳамун сеюму чорум чӣ шуд, Евроазиат, Европа представителош дар Самарқанд вохӯрӣ кард. Ҳамун сею чор ҳафт мешуд, ҳафу 2025 нӯҳ мешад, 16, яъне 16-уми сессия аннулировать шуд. То чорума давом кард. Чорум ба Эмомалӣ бурафт, панҷум ба банкет ба наистод. Фаҳмидем, чор чор ҳашт мешад, ҳашту 2025, яъне ки 17 мешад. Ҳаминҷо биям, 17. Ина шумо ҳодисаҳоям дида дидестем Тоҷикистонда, ки чӣ гап шуд. Ина мисол, инами рӯз 17 мардум бояд сарҷамъ шуд. Замин мехоҳад, об мехоҳад, хун. Вай намедонам, касе ки бад дид ҳамун инсона, вай хунат ба навистагӣ. Ман гуфтагӣ, генетикат ба навистагӣ. Ҳамин генетика мери духтур, илми достоверный илма гирем, агар илми ҷомеа дунявӣ кати гирем, агар ҳар кадом давлат ба гашта бошӣ, тоҷик ҳастӣ, ҳам Тоҷикистон таваллуд шудӣ, ҳар кадом давлат ба бошӣ, қатъи назар, ҳатто Ҳамин давлат биям гашта боша, ҳамун нону обаша гир, ин ҳамин лаборатория ба ҳамун код рақамҳое ки Эмомалӣ буд ку панҷо ҳамо анам мисол Қаҳор Маҳкамов ҳамун шоҳи наве ки ҳаст, ҳамон азентон ҷои таваллудаш ҳаст, ҳамат медонӣ. Ҳамон азан ҳамун мебурод, ҳамун давлате ки гашти, ноне ки мехӯрӣ, хуната гир, нохуната гир, бар намедонам бо чӣ фаҳмонам шумо. Ҳар чизе ки истиғонта бурбар, ту против организмат рафта наметонӣ. Ман против организмам вақташ ба рафта наметонистам ки бар зидди Эмомалӣ равам, барои он ки генетики ман ба буд. А шоҳи нав хоб буд дар генетикатон то дирӯза. Дирӯз бедор шуд. Ку ҳамун природаи Тоҷикистон бедор шуда ва ҳамун чиз ҳаст. Фаҳмидед? Аввай ба муқобилият нишон дода наметонем шумо. Ман медонам, гӯш мекунем, ҳис мекунем, метарсем. Но якта чизда ё агар динӣ кати гирем, агар аку ин илми дунявӣ кати буд. Фаҳмидед? Ҳар чизтона гирифтон, мӯи саротона гирифтон, намедонам ҳамун слюняи туфотона гирем, пробирка ба барем. Кадом давлат бошӣ, ҳамона таркибаш ба ҳамун моддаҳоша ҳисоб кун, рақамо мебурад. Нами рақаме ки нами замин ҷунбидан Тоҷикистон ба имрӯз гӯем 17 мешавад. Ҳамаша гуфтост ҷомеаи ҷаҳонӣ, гуфтост шумо давлатҳои абарқудрат гуфтост. Якҷо шуда рафта сохтан дар кор. Ҳама ба мерасад. Ҳамин дарахт гирди дарахт ба истодан дар кор просто. Фаҳмидед? Ҳар як функсияша, ҳар як шох функсияи худаша иҷро карданаш дар кор. Фаҳмидед? Бе ин шохҳоям гӯё ки намешавад, бе ман шуморо мегӯям, шоҳ бе мардум метавонад. Барои он ки замин надорад. Ҳамун давлате ки қарор дорем Олмон. Ҳамин Олмон ба як олмони рафиқотон бошад, ҳамунам ҳамин намедонам хунаша гирад, ҳамун чи айни хуни худатам гир, ҳар душа бар, ҳамун шоҳи инҷаам кодаш мебурад, шоҳи ҳамун Тоҷикистон ҳам кодаш мебурад. Вай шоҳ замин надорад. Тамом континент бароитон. Равитон Антарктида. Чӣ гиртон? Хе ях. Фаҳмидам, яха бертон лаборатория. Ҳамҷо биам ҳаст. Намедонам маҳия гирен, хунаша гирен, опа, ҳар чия гирен, ҳайвона гирен, пашми говотона гирен, намедонам чӣ коре кунем. Но агар диниш бигирем, агар мисол ин ҳамин заминҷунбӣ шуд дар именно центри Душанбе, континенте ки ҳамун чӣ гӯям, метеоцентраш ки ҷои асоси ҷунбидагиш минтақаи ғарб буда, ҳамун барои чӣ ҷунбидааст? Имрӯз чанд 17 бар кадом минтақа розӣ не, кадом ҳамин инсоне интернети ман чӣ шуд? Яке шах шуд, мекишанд охи иҷа казармата. Ҷоҳои асосия нагӯд мегӯям да. Ҳамин агар оина ба бошӣ, ҳамин оина ба ҳамин кадомат ки бадбинӣ дорӣ, ҳамин яб худта эҳсос кун. Хобат намебарад. Безота мешӣ. Барои чӣ? Барои он ки ту бар зидди организми худат, яъне ки грипп мешад инсон, ҳамун дору нахӯриам ҳамун чит кор мекунад. Антидотат, анти мубориза мебарад, организмат бедор мешавад, мубориза мебарад. Ва ҳангоме ки мубориза бурд, ту чӣ мешӣ? Соз мешӣ бедоруям, бе ҳамун ягон доруҳои табобатиям. Барои он ки организм ҳамун шоҳ ки бедор шуд, шоҳи нава мекушад, генетикат ба мекушад, хунат ба ҳамун ҳам ҳар чизе ки дори ҳамво мекушад. Ту бар зидди худат мубориза бурда наметавонӣ. Вай мехӯрад, мекушад, нест мекунад. Ман шумо рост мегӯям. Шумо ин одамое ки калон ҳаст, роҳбарои клан, одамое ки сиёсатмадор, одамое ки институт илми сиёсатӣ аз дарун медонед, ин чиза медонед. Ҳар касе ки аз ҳамин Эмомалӣ Раҳмон сар кара, аз ҳамун гуфтесам, аз қаторӣ то роҳбар, Эмомалӣ Раҳмон ҳамун қаторӣ то генерал, қаторӣ то роҳбаре ки ҳаст, як бор аз дилат гузаронам бадӣ я биёру худата оина нигоҳ кун, чӣ хел мешавад. Оромишта гум мекунӣ. Ман дидоси, ина мана бин, мон, гӯё ки бар зидди ҳамин мекунам. Кун ман, пожалуйста. Вай ман сохтагим не, природа ҳам хел сохта. Но якҷо шудан омода кор, сохтан омода кор. Яъне дарахта шоҳ, яъне дарахт ҳосил метиҳад, шумо боғбон, ҳар кадоме ки ҳаст. Инамиҷо одамое ки ҳаст, лидер, чи дохил ба ҳаст, чи берун ба ҳаст, ина ҳамин одамоям роҳбар, лидер ҳаст. Фаҳмидена? Аз пушти ино дигар одамо мерад. Ино ҳамун дарахта меваша гирифта бояд пурра тақсим кунад. Ҳама ба мерасад ҳама чи. Ягон кас ба гӯед, ки ман касе ба бадӣ надорам. Ман он рӯзам 5 соат гап задам, бисёр чия гуфтам, фаҳмондам ҳуҷҷат қатӣ. Вай барои вақте ки як хона ба байни якдигар чӣ мешад, гӯем, хархаша мешад, вақте якдигар берин ба бировардан дар кор не. Фаҳмидем? Мо берин ба ҳа қонунӣ муроҷиат кардосем. Ранге ки Эмомали Раҳмон моя сиё карда истодааст, мо қонунӣ муроҷиат кардосем. Ман 5-уми март Гаага ба фирсонда будам. Унамҷо ба коғазшамай до, даже ҳамун соатшам ман гӯм, соатшам 14-ю 26 не 27, ҳамун бали замин ҷумидагиам бинтон, ҳама хел таърихашам ҳисоб кунтон, 17:05-9 ҷум ман карги не, ман моҳи март бурда будам. Мефаҳмед шумо? Накунем, бар зидди якдигариётон накунем. Ин шоха шиканиам дар мекунад, фаҳмидан ситм, фаҳмида? Ин шохаам ҳар касе ки ман инамиҷаба ҳаст, ҳар касе ки ҳаст инамиҷаба, ҳама бародарӣ, ҳама дар ҳамин шохи ҳамин шикаст дар мекунад, тана тана дард чувствовать мекунад. Фарқ надорад, ҳатто он тарафам бошад, ҷониби ҳукуматам бошад. Шумо фаҳмитон, дар хона фарзанди бад нест. Фаҳмиде, на? Инам як хона ба падар ҳаст, мебиёд аз кор, як стакони обхӯриша чоркас яке аз фарзандо шикаст, например, афтонда ҳамон рӯз. Ҳаме хел фаҳмитон шумо, шикаст. Баъд вай мебиёд, ҳамун стаканаша кофт, например, ҳамун стаканаша кофт, наёфт ҳамун стаканаша. Баъдан вай чӣ кор мекунад? Мисол, бачаош фарёд мезанад: «Шикаст!» Якташ гирехтагӣ, гирехта ба ҷо шуда. Ҳамун Эмомали Раҳмон қатъи оилаш ҳамин корро кардаги, барои анамин миллат ҳамин кор кардаги. Ҳамун стакане ки основаи упори давлата, ҳамуно пеш кардаги. Фаҳмиден? Аз давлат берун кардаги, эксперимент гузарон, хост ки ягон кор кунад. Фаҳмидена? Миллата барои нест кардан шоҳа мегирӣ. Шоҳа ки гирифтӣ, миллата нест мекунӣ. Мефаҳмед шумо? Рости гапа ман шумо мегӯям. Барои ҳамун баъд ҳамун фарзандоша ҷамъ мекунад, мегӯяд, ки якон калаш ба омад, гӯяд. Баъд всё-таки як ҳамаш калаш хам кунем, намегӯяд, ки агар акаи калониш бошад, метарсад, ку акаи калониша номаша гуфтам, ки баъд баъди падараш ҷанг кардан ба вай ҷанг мекунад, ку акаи калониш ҳамун бо ба охири оқибат виҷдонаш намемонад, мегӯяд, ку анаи акам гуфт, баъд ҳамун шикаст, мегӯяд, ку ҳамун буд. Барои ҳамин якҷо шудан дар кор, сохтан дар кор. Чи аз ҳамин Эмомали Раҳмон бошад, ҳамун Эмомали Раҳмон ку ман Эмомали Раҳмон, арои маълумоте ки ман дорам, обаша, оби ошомиданиш, оби обозӣ мекардагиш, нони мехӯрдагиш, ҳама чи фарзандош ки аз дига давлат овардост, аз Ӯзбекистон ворид каросиан, барои он ки ҳамун оби Тоҷикистон ба чи ҳавр мебурорад, ку обамони ҳавр мебурорад. Оби офтоб гарм бошад, гар дидагин шумо, об ҳавр мебурорад. Ҳам ба чи шоҳа генетикӣ, ҳам генетический кодаша. Фаҳмидена? Алаф биям, хок биям, замин биям, нон биям, ҳама чизе ки мехӯрӣ, гӯшт биям, ҳама, ман гуфтам, ҳама чие гиритон, ҳайвоноям гиритон, ҳисоб кунтон, хунаша гиритон, пӯстша гиритон, устухонша гиритон, мағзи саротона томография кунен, ҳисоб кунен. Ҳамин инсон, телаи инсон, медицина кити пропорция тела человека ҳафт қисма, ҳашт қисма ҷудо мешавад, ҳафт то ҳашт қисма. Инами муштотона хе мекунен, инами хе сета ба ҷудо мекунен, сета хат ба ҷадвал кати унтушба ҳафта хат мекунен, шоҳи нама мемонен, ҷоҳои таваллудша ҳабдаи ҳамаша мемонен, мебуроданам пропорцияш. Худотон математический знание кати, ҳамун танаҳотон ҳам ҳай, ҳама ҷо ба ҳай. Барои ҳамон Эмомали Раҳмон, барои ҳамин чиз танаш ба вуҷудаш ба надарондан, ҳатто вай мегӯям, ки специальный термо, ҳамун термо, термосои, ҳамун специальный чиҳое ку об запас мекунӣ, мебиёрӣ, хӯрока мебиёрӣ, ҳамуно оварда мехӯрад, ки ҳатто шуби ҳамун бедор нашавад худаш. Но ҳамун бедор шудаги, мефаҳмед шумо? Вай наметонад уже. Вай барои он ки ҳамин ту уже мана ту ҳамун воздушный пространство гӯем, воздушный пространство гӯем, самолёт ба Воздушный пространство, намедонам, Россия даромади, Германия даромади, ҳавои ҳамун уже мекашад. Чӣ оҳан бошад, чӣ об бошад, чӣ алов бошад, чӣ пластмасс бошад, чӣ инсон бошад, ва уже ҳамун бо мутобиқ мешавад. Барои ҳамун аз вай гирехта намешавад. Ҳар касе ки бар зиддаш мерад, ин чизое медонад. Клане ки Хатлоне ки 33 сол идора карост, роҳбарӣ кунанда вазифаҳои доритон шумо ҳаст. Ҳамун институтҳои давлатӣ ба ҳамхел китобҳо ҳаст, сири сирҳои махфияи амният ба шумо медонтон ин чиз. Но наравитон бар зиддаш ва бар зидди худат мерӣ. Ҳар коргари мақомоти давлат, ман шумо ба якта дига чиза мегӯям. Например, ҳамин қашуд унамун ҳуҷҷатҳои ман он рӯз нишон додам, зиёда аз 1800 варақ, ки ман худама сафед кардаги якчанд бор. Ҳамин давлатҳо ба Тоҷикистон муроҷиат мекунанд, ҳамин давлат ин наметиҳад. Ин давлат, барои ин ки ино бар зидди худаш кор мекунанд. Мефаҳмед, шоҳ замин надорад, шоҳа наметиҳад, шоҳ худаш хеста мерад. Мультфилми Симбаи дидагӣ? Симба гирехта меравад, Симба гирехта меравад, метарсонанд, гирехта меравад, мегардад, мегардад, мегардад. Ҳамун чикати попугаю уно чикати хуки ёбои кати кирм хӯрда намедонад, ки шер буданаша. Баъд як вақт ҳамун духтарак мебиёд, ки шери модае ки буд, мебиёд, дида мемонад. Ҳамун чия тути, ҳамун чия меқапам, мегӯяд, ки Симба ҷанг мекунад қати ӯ. Баъд ҳамҷо мегӯяд, ки ту Симба, мегӯяд. Баъд бедор мешавад. Баъд ман намерам унҷо, мегӯяд. Баъд мерад, баъд мерад, ки заминаш хуш шуда. Яке замин равад, тоза мекунад, ки замин ба гул мешукуфад. Ин мисол кати ё Симпсония тамошо кунтон. Бисёр чи баҳай, бисёр киноҳо биомад, бисёр ҳама ҷо ба намёк додагӣ ҳаст. Илми настоящий знание катиам намёк додагӣ ҳаст. Просто худата рав, ҳеҷта нагири, слюната гир, нохуната қайчи кун, рав лаборатория. Бовар кун, ҳамин гӯдаке ки имрӯз таваллуд шуд, чандта гӯдак таваллуд шуд ҳаминҷо Тоҷикистон, инами чанд бошад, ҳам роддома кор мекардагиҳо, фаҳмидем. Ин ҳамин гӯдаке гирито, инамина сета пропорсия ба тақсим кунто, ҳафта пропорсия ба инам чиликша тақсим кунто, основа, фаҳмидена, тақсим кунтон, коди шои нав ман кардагим невай, Худованд месозад. Просто даромадан дар кор, якҷо шудан дар кор, ҳама каса пеш рафтан дар кор, сохтан. Фаҳмидем, да ҳусумат, қасд, бадбинӣ ҳаст. Ман гуфтам, ман панҷ шаш нафари одами наздики мана куштагӣ. Ҳатто баъзе нафарошам Гугл ба мезани, медбур, одамои знаменитый буд. Мефаҳмед шумо, куштагӣ одами наздик буд. Ман Эмомали Раҳмон кард, но барои қудрата доштан, қудратша доштан, фарзандаша овардан. Вай медонад, ки нашуд. Ин ҳамун урӯзангӣ, ҳамун Маҷлиси Олӣ ба бача фарзандаша таъин кард. Ҳамуна ҳамун любой психолог барен пешина маҷлисҳо ба шиштану буромадаша бинен, вай дафа таъин кардагиҳошон, раиси Маҷлиси Милли Олӣ таъин кардагиҳошона бинто, вай дафа намуди зоҳириш чӣ хел буд, ин дафаш ба чӣ хел буд ва ҳамон аура мо бурорад. На балки бини қати мо нафас мекашем, даҳан ки гӯшам, ҳам ҳар телаи мо нафас мекашад. Вай ту бар зидди вай буромада наметавон, бар зидди устухону пӯсту гӯштат рафта наметавонӣ, ту хунат рафта наметавонӣ. Хуни фарзандат мерӣ, хуни оилат мерӣ. Ту шоҳата бад дидӣ, ту фаҳм, ки отвращение оилат бар зидди ту мешавад. Ту оромишата гум мекунӣ, оромишата. Бо ҳоли ҳеҷ ман он тарафша як тараф мемонам, дига ҷоша просто оромишата гум мекунӣ. Накунӣ. Дароитон, марҳамат. Шумон калон ҳастон, ман ёш ҳастиям, ман ҳурмат мекунам. Дашном накунтон. Ягон кас ягон каса дашном намекунад. Ман гуфтам, вақте ки чӣ он тараф шумона дашном кунад, тана дард чувствовать мекунад. Фаҳмидтон? Фаҳмидтон? Чӣ ин тараф он тарафа дашном кунад, тана дард чувств мекунад. Фаҳмидем? Бояд дигар хел кор кард. Ман ёд метиҳам шумо. Ман аз шумо, ҳамаи шумо ёд гирифтагӣ ҳастам. Шумо мана тарбия кардагӣ, мухолифоям тарбия кардагӣ. Касе ки мухолиф аст, дар давоми процедурае ки то изучать карда буромадани ҳамаи процедурае вақт дар кор буд. Ман ба 4 сол, 5 сол. Ҳама тарафа омӯхта буром, факту далелҳо қатъи санҷида буром. Ман ки ҳуқуқшинос ҳастиам, дониши ҳуқуқӣ дорам ва муфаттиш кор карда ҳастиам, на основании факт кор мекунам. Ман Худованд ба боварӣ дорам, природа ба боварӣ дорам, но ман асосан барои факт кор мекунам. Барои ҳамун ман мегӯям ки шоҳ таваллуд мешавад, мо хун надорем. Ҳам генетики мо ба Раҳмон Набиев буд, Қаҳор Маҳкамов буд, Бобоҷон Ғафуров буд, ҳаст ҳамун хунотон меяд. Ҳам шоҳи нав омад, Эмомали Раҳмон ҳам буд. Ин ҳами ҳозир шоҳи нав шавад. Ман намегӯям ки худат меёвӣ, ҳис мекунӣ. Шумо ба ҳиссотон айку гуфти Эмомали Раҳмон. Ҳар касе ки роҳбар аст, ин ҳаминҷаби инсоное будагӣ, шумона беҳуда ин ҳаминҷаби ҳам будагӣ, дохил биам будагӣ роҳбаро. Ҳар якти шумона Худованд барои он офарид ки ҳамун заминотон ба шумо тақдир насиб дор, миссия дорем. Яъне ки ин ҳаминҷа истодагӣ инсонҳо шумо миссия дорем. Миссияҳотонро мефаҳмед шумо миссияҳотон чи? Миссияҳотон ана ҳамин мардума аз пуштатон бурдан. Мефаҳмед шумо? Ба озодӣ, ба ҳақиқат, зиндагӣ, роҳи дуруст ҳидоят кардан. Мефаҳмед шумо? Ҳар як кадоме, чи ӯ тарафу будаги роҳбаро, чи роҳбари мақомот бошад, чи роҳбари дигар ҷо бошад, ҳар якти шумо ҳис доред. Фаҳмидед? Да қисман гӯе ки қисман сиёҳ шудаги, қисман семья без уродов не бывает, гӯем агар бе хатогӣ намешавад, бе сиёҳ ҳам намешавад. Но мо якҷоя вақте ки ҳама хуб ҳастем, асос сутуни хона сафед бошад, сутуни хона сафед бошад, он тарафаш сафед шуда мебурад. Шумо просто барда иститон, ёд дитон, шумо таҷриба доритон, ҳама ба мерасад. Бахилӣ кардан дар кор не. Эмомали Раҳмона вақташ ба овардитон, шир гуфт, гову гӯспанду қатиқу ҳамун гӯспандо ки додем, баднафс шуд. Ҳамин намедонам, ягон занак маъқул шуд, зану фарзанду духтаротонам бурда додем, ҳама хел кардем. Намедонам, пул гуфт, гӯшворӣ, пул, тилло, пилло ҳамаро бурдем, ҳама хеле кардем. Фаҳмидем? Мо хеле нестем. Дарахте ки шоҳ, дарахте ки мева медиҳад, дигарон меваша употреблят мекунад. Фаҳмидем? Ҳамун ба ман як чиза бинам ки оё шумо даромада метавонед, ман ҳамҷо ба че мондагӣ ҳастиам? Стримярда ё не? Ман хеле гап задосиам инҷа, шумо надаромадостон. Ози ку стримярда мондагӣ ҳастиам, ман як бор бинам. Хеле намешавад ки стримярд. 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 Да, стримярда намонда будам, бахшиш. Ҳазор бор бахшиш мепурсам аз шумо. Фаҳмидем? Стримярда ман ҳозир мондагӣ не, ҳозир як бор шояд мемураду бо гирон мешавад, мемонам. Майли? Шумо шутоби ҳамҷа боштам. Стримярда мондагӣ нестиям ман дар онҷа. Ҳозир. Анакун пайдо шудан StreamYard ё не? Ба фикрам пайдо шуд. Кози мебинем. Ба фикрам карам. Манам акун специалист не, специалисти чӣ нестам. Шумо фаҳмед, бахшиш мепурсам не ки. Манзарат гуфти гапо. Адабӣ кардагӯм. Манзарат мехоҳам. Манзарат аз шумо ки да StreamYard шуд, ворид шавем. Бахшиш, кор карост StreamYard, ман санҷида буромадам. Барои ҳамин касе ки ворид мешавад, ҳамон даъват кардаги одамиҳои мо, бахшиш ки ман гуфтам чӣ ба намедарод инсон. Ворид шавем, ворид шавем, фикру андешаҳотонро гӯем. Ман гуфтам ина 31 дақиқа гуфтам. Шумо ворид шавитон, суҳбат кунитон. Ҳар касе ки инамин сурат ба мебинед, мавзӯъ муайян аст, биёед якҷо шавед барои озодии давлат, миллат, халқ, барои расидан як зиндагии озод, зиндагие ки мардум ҳамин намехоҳад. Шумо вақте ки намекунитон, баъд намедонам катаклизм мебиёд, чапароста мекунанд, намедонам. Вақте ки мардумам нахест барои озодиш, зиндагиш тасдиқ накард, ҳам бар зидди организми худат агар чӣ кунӣ, мубориза барем, чиликта бурида метавонӣ? Наметавонӣ. Ҳама хел самоуничтожение мурад уже организма. Ҳар касе ки гӯш бароси. Барои ҳамин ворид шав, бе дашном, бе ҳақорат, бе таҳқир, бе якдигара илтимос. Калонсол ҳаститон, шояд аз ман таҷрибатон, чӣ накунтон. Салом алейкум. Ако Илҳом, чӣ хел шумо? Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Хуб ҳастам. Иззатуллоҳ, шумо хубед? Коратон хуб, ҳама наст? На, шумо хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Ин аз аввали барноматон будем. Амакам чӣ хел? Хуб ҳастам, ташаккур, саломат бошед. Салом гӯед. Овозам мерад, овоз? Аҳа, гап занед, гап занед. Чизе мегӯед, гап занед. Мавзӯи медонед. Салом алейкум, бародарони азиз, ва ташаккур барои даъват ба барноматон, Иззатуллоҳи гиромӣ. Ва ҳамчунин мо аз аввали барноматон пайгирӣ дорам. Афсӯс ки ҳамун ворид шудани линкро нагузоштед. На танҳо ман ва чанд нафарҳои дигар, аз ҷумла устод Кабирӣ ҳам интизор буданд, аз аввали барнома мехостанд ворид шаванд, чун соати 7 онҳо як кор доштанд, як маъракаи муҳим ҳам доранд ва аллакай ба ҳамун маърака вориди он кору корзори худашон шуданд, чун гуфта буданд ки соати ҳамин аввали барнома ворид мешаванд. Чун шумо ҳам хабар ёфтем ки даъват кардед ва даъвати шуморо устод Кабирӣ қабул карданд ва гуфтанд ки ҳатман 10-15 дақиқа суҳбат хоҳам кард, аммо бо сабаби техникӣ ё бо кадом сабаб гӯш каросиям, ҳозир ман ҳис мекунам, медонтона ман ҳис мекунам, гӯш каросиям бояд даром ва ё одами ва ё одамои калон ва ё медоне на ин чилик бошад, не пешаш акои фаҳмида, тамом. Ва ё бояд даром як минутам бошад, саломам гӯем, салом, ҳичи мо намегӯем, просто салом халқ ба ман ба не, халқ ба мардум ба. Иншалло дигар шояд дертар ворид шаванд. Хулоса акун дигар он дертар ворид мешаванд, худо хоҳад. Ва биёед мо суҳбата оғоз кунем ва барои дигароям фурсат диҳем ки ворид шаванд. Ва хеле шумо як барномаи хубам ташкил кардед барои иттиҳод, барои ҳамдигар ба ҳам омадан ва бо як даста мубориза бурдан хеле хуб аст. Пеш аз ҳама ман суханамро оғоз кунам. Аввал тамоми мухолифон ва миллати мардум ва тоҷикро табрик мекунам ба хотири он ки мухолифони тоҷик тавонист ки дар ҳамин ҳафта Эмомалӣ Раҳмоновро, чӣ хеле ки ҳамаи шумо огоҳ ҳастед, шикояти дастҷамъонаи мухолифонро бояд ҳамин тавр ҳам гуфта шавад, ба додгоҳи байналмилалии Гаага биспорид ва хушбахтона ин ариза ҳам Қабул шуд ва ин дар таърихи Тоҷикистон ва дар таърихи худи кишварҳои Иттиҳоди Шӯравӣ бори аввал аст, ки мухолифони як кишвар раҳбари худкомаи худашро ба додгоҳи байналмилалӣ мекашад. Аз ин пеш Путин ҳам, Путинро ҳам ба додгоҳи байналмилалӣ кашида буданд ё Лукашенкоро ҳам кашида буданд, вале ин на аз дасти оппозитсияи рус ё белорусҳо, балки ина кишварҳо, Украина Путинро ба додгоҳи байналмилалӣ кашид ва кишвари Литва Лукашенко, кишвари ё худкомаи Белорусро ба додгоҳи байналмилалӣ кашид. Аммо Тоҷикистон, на ягон кишвар Тоҷикистонро, балки худи мухолифон, худи ман ва шумо тавонистем, ки раҳбари худкомаи кишвари Тоҷикистонро, ки воқеан ҳама медонад, ки он чӣ гуна ҷиноятҳоё, дар чӣ гуна ҷиноятҳо даст дорад ва то имрӯз чӣ гуна ҷиноятҳоро содир карда истодааст, мухолифони тоҷик тавонист, ки Эмомалӣ Раҳмоновро ба додгоҳи байналмилалӣ бикашад. Хулоса, ин дастовард дастоварди ҳамаи мо аст ва аз ин лиҳоз ман бо боварӣ комил гуфта метавонам, ки сатҳи муборизаи мо чанд сатҳ болотар рафт ва ба як марҳилаи дигар гузаштааст ва ин тақозои онро дорад, ки мо бояд бо ҳам даст ба даст, мухолифон, ҳар чӣ ки метавонем, дар як иттиҳоду ваҳдат бояд фаъолият бикунем. Аммо афсӯс, ки имрӯз дида истодаем, ки на ҳама ин чизро қабул дорад, вале бояд, иншаалло, ман фикр мекунам ва медонам, ки рӯзе мерасад, ки агар на ҳама мухолифон як шавад ҳам, вале ба ҳар ҳол чанд фоизи он, шояд бештари онҳо, то 80% метавонад дар як созмон ё дар як иттиҳод кору фаъолият барад. Аммо ман аз рӯи таҷриба хоҳам гуфт, ки на ҳама мухолифоне, ки шумо дар акс гузоштед ё онҳое, ки дар акс нестанд, наметавонанд дар як созмон, дар як иттиҳод кору фаъолият дошта бошанд. Мо аз соли 2017 ҳамин корро ташкил кардем. Паймони миллии Тоҷикистон 9 сентябри соли 2018 ташкил шудааст, вале пеш аз ташкил кардани Паймони миллии Тоҷикистон, ки барои иттиҳод ва якдаста фаъолият кардан як сол даъват кард ва ҳамагӣ чор созмон, агар бигӯем, ё чор ташкилот бо он пайваст ва дигар ташкилотҳои хурд ва бузург бо он бо як баҳонаҳои ночиз ё бо як шартҳои дигар нахостанд, ки дар ин Паймони миллии Тоҷикистон иштирок кунанд ва дар ин созмон фаъолияти худро бо дигар созмонҳо ба пеш гузоранд. Ва аз ҳама аҷоибаш барои ман ин буд, ки ва ҳаминам ҳоло агар шумо ташкил кардан мехоҳед як гурӯҳи дигар, яъне як условия ҳое барои шумо гузошта мешавад, ки агар, масалан, Иззатулло набошад, ман метавонам, ки дар ин гурӯҳи шумо пайваст шавам, агар фалончӣ набошад, ман метавонам, ки дар ин гурӯҳ бошад. Бояд ба хотири оне ки як даста шавад ва иттиҳоду ваҳдат пайдо шавад, бояд чанд нафар, ки ҳамеша шартгузорӣ хоҳад шуд, ки бояд инҳо бираванд, чун инҳо як баъзан хусуматҳо ва ҳасадҳо, бухлу кинаҳо намегузорад, ки ваҳдат ва якпорчагии мухолифон бипайвандад ва ё ташкил шавад. Аммо ман бо бовари комил гуфта метавонам, ки дар ягон таҷрибаи дунё ҳамин гуна нашудааст, ки ҳама мухолифҳо бо ҳам якдаста дар як созмон фаъолият баранд. Мисли агар шумо бибинед, дар Россия ҳам хеле оппозитсияҳои қавӣ дорад. Масалан, командаи Навалний, ки ҳоло ҳамсараш ӯро, ин командаро, фаъолиятҳои оппозитсионию мухолифатҳои сиёсиро ба пеш мебарад, он як гурӯҳи ҷудо аст. Ходорковский як гурӯҳи ҷудо аст, баъдан Пономарёв як гурӯҳи ҷудо аст, баъдан Гарри Каспаров як гурӯҳи ҷудо аст, баъдан дигар гурӯҳҳои хеле зиёд ҳаст, ки онҳо ин қадар, яъне фаъолиятҳое, яъне даъватҳое карданд, ки бо ҳам наомаданд. Яъне агар мо русҳоро бибинем, ҳама бо гурӯҳҳои худаш фаъол ҳастанд, кору фаъолият мебаранд ва худи белорусҳо ҳам ҳамин аст. Тихановский дар як гурӯҳ аст, ки хеле гурӯҳаш калон асту фаъолият мебарад, бо гурӯҳҳои дигар ҳаст, ки онҳо Дар ҳамин кишварҳои урупоӣ фаъолият мебаранд, вале намехоҳанд, ки бо Тихановский бо ҳам биёянд, ва худи қазоқҳо ҳам ҳамин тавр, ки дар Ҳамин бисёр гапҳои якҷоӣ намешавад. Мегӯяд, ки ҳамин борон борон сар фаҳмидид. Бале, ҳоло вале аз таҷриба хоҳам гуфт, ки аз таҷриба, вале ин ният ва идеяи хуб аст, ина ман дастгирӣ мекунам. Ман бо чӣ гӯям, бо тамоми талошам, бо тамоми нерӯам, бо тамоми хостаҳоям, орзуи ман ин аст, ки тамоми мухолифо як шаванд. Ин фикр накунед, ки шам орзуи шумо аст ё идеяи шумо аст. Ин идея аз аввал буд ва барои ҳама буд, ва фақат мушкил дар ҳамин аст, ки ҳама орзу доранд ва ҳамин идея доранд, вале вақте ки фаъолияту кор сар мешавад, байни ҳамин шартгузориҳо ва баъзе масъалаҳое пайдо мешавад, ки аз байн рафтани ҳамин иттиҳодро таъсир мерасонад ё аз байн рафтани ҳамин ба чӣ хеле гуфтам ҳам таъсир мерасонад ва аз байн меравад. Вале шумо агар ҳамин иқдомро дошта бошед ва дигарҳо ҳам дошта бошад, ман аз ҷониби худам гуфта метавонам, ки ман ба ҳамин идея ҳамроҳ ҳастам. Чӣ хеле гуфтам, бо тамоми нерӯ ва бо тамоми он фаъолиятҳое, ки худам дорам, ва на танҳо ман фикр мекунам, ки Паймони миллии Тоҷикистон ба ҳамин идеяи шумо ё ба ҳамин талошҳои шумо пайваст хоҳад шуд ва тамоми нерӯ ва кӯшиши худашро барои иттиҳоду якҷо шудани мухолифони тоҷик ранҷу фаъолиятҳою ва кӯшишҳои худашро анҷом медиҳад. Ҳоло ман бибинед, ки ҳамин Раҳмоновро ба додгоҳи байналмилалӣ кашидем, ҳамин аслан асос шуданаш дар кор. Ман дар аввали суҳбатам гуфтам, барои иттиҳоду якпорчагии мухолифони тоҷик, зеро дар тамоми расонаҳо рафта истодааст, ки мухолифони тоҷик Раҳмонов ба додгоҳи байналмилалӣ кашида шудааст. Нагуфтааст, ки агарчанде дар дохилиш Наҳзати исломии Тоҷикистон ва дигар созмонҳо ҳаст, вале дар ҳамун топики ё сарлавҳаи мавзӯъ гуфта шудааст, ки мухолифони тоҷик Раҳмоновро ба додгоҳи байналмилалӣ кашидааст. Аз ин ҷиҳат ин як сабаби асосӣ аст, ки мухолифони тоҷик бо ҳам биёянд ва бо ҳам фаъолият баранд, барои натиҷаи хубу беҳтар аст. Ташаккур. Агар ягон савол бошад, марҳамат. Ман шумо чӣ мегуфтед, ки ман Ягон савол надорам, ҳама гапа гуфтед. Ба хотири ҳамин ҳоло ман фикр мекунам, ки он бародарое, ки шумо аксошро гузоштед, ҳама он бародарои соҳиби эҳтиром ҳастанд, соҳиби ақида ҳастанд, соҳиби фикр ҳастанд. Онҳо иншаалло ворид хоҳанд шуд ва мақсад ва мароми худашонро ҳам дар ин барномаи шумо хоҳанд гуфт ва шояд як қадами хуб барои иттиҳод ва ҳакдигарфаҳмиму фаъолият бурдани якҷоя ҳамин қадами ё ҳамин барномаи шумо як қадами аввал шавад. Касе ки ҳамин ворид нашавад, барнома каррам мегирам, безор каррам мегирам. Ман кор кардам, ҳамин системада кор кардам, безор каррам мегирам, фаҳмидӣ? Бояд якҷоя шавад. Агар ино ҳама тоҷик бошад, основа ҳамин реша хоҳад, агар вай шох мехоҳад автоматически, фаҳмида? Вай шох энергия чихе основа дод тият, фаҳмида? Барои ҳамон бояд ҳама якҷо шуд, асос якҷо шуд, дальше идея ҳайку мақсад якта чиз, ҳамин ҳама ба ҳама чӣ мерасад. Акои Илом, рости гапа мегӯям, ҳама ба ҳама чӣ мерасад. Асос шумо мегӯед, ки якҷо шуда, баъд ҳамун интересҳои ҳизб, гурӯҳ мегӯем. Манам роҳбари ҳизб ҳастам. Як тараф мондан накор, мақсад ба двигаться карим кунӣ, мақсад маром ба вақте ки ҳамаш якҷо шуд, ҳамаш мешад, тамом, ҳеҷ гам не. Медонед, чи аст? Масалан, ман бо як бори дигар аз таҷрибаи худам гуфта истодам ва таҷрибаи дигар мухолифоне, ки дар собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ фаъолият бурда истодаанд, мисли ҳамин ӯзбекҳо ҳам хеле оппозитсияи гуногун дорад, дар Аврупо фаъолият мебаранд. Қазоқҳо ҳам мухолифоне, ки дар қазоқ дар Аврупо фаъолият мебаранд, озарбойҷонҳо дар ҳудуди Урупо фаъолият мебаранд, белорусҳо, русҳо, чандин намояндаи мухолифо дар ҳамин Аврупо ҳаст. Вале бубинед, ки бо ҳам намеоянд мухолифонҳо ва аз ҷумла тоҷикҳо ҳам хеле душвор аст, бовар кунед, ки бо ҳам омадан. Вале мақсад бо ҳам омадан нест, мақсад ин аст, ки мо як ҳадаф дошта бошем, ҳадаф. дошта бошем. Агар ҳама гурӯҳҳо ҳамин ҳадафашро пиёда кардани хоҳанд ва ҳадаф агар иттиҳод шавад, фикру андешаҳои мо иттиҳод шавад, мо автоматики худ мо дар як иттиҳоду дар як ваҳдат фаъолият мебарем. Барои ҳамин ман пеш аз ҳама бисёриҳо дар ҳамин комментҳои Фейсбук ҳам менависам, ки биёед аз кинаву бухлу ҳасад, аз якдигарро сиёҳ кардан даст кашем. Агар ҳадафи мо барои рафтан барои Тоҷикистон, пешрафти Тоҷикистон, озод кардану обод кардани Тоҷикистон бошад, ин ҳадафу фикру андешаи мо бошад, иншааллоҳ ҳамаи мо дар як ваҳдат, дар як иттиҳод қарор дорем. Саломат бошед. Дар инҷа ба фикрам Шавкатҷонам ворид шудам. Акои Шавкат ворид шуданд. Акои Шавкат, ако мемон. Акои Шавкат, шумо экрани калон, шумо чӣ, шумо акои Шавкат, салом алейкум. Овози ман мерад? Салом алейкум. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Садои ман ҳаст? Ҳаст, ҳаст. Хуб, саломат бошед. Акои Шавкат, мо шумо медонед, ҳамеша мо гӯш мекунем. Нафаҳмидам. Мо шуморо гӯш мекунем оиди ҳамин якҷоя шудан, якҷоя як расидан ба мақсадо, як давлати озод, демократӣ. Имрӯз чӣ нависта будид ку ҳамон Фейсбук ба як гапҳои гаре беҳад хуб нависта будид, анам ба расидан тамом, фаҳмидӣ? Ҳама барои якҷо шудан, мақсад асос якҷо шудан. Саломат бошед. Дӯстон расонданд, ки воқеан шумо бисёр нафаронро ба ин ҷо даъват кардед ва аслан ман пеш аз ҳама, касе бошад набошад, нафаре ки барои иттиҳоди миллат даъват мекунад, ҳатман шахсан худам ман лаббайк мегӯям, ҳатман қабулаш мекунам ва ҳатман ҳамроҳаш хоҳам буд. Касе бошад набошад, ҳар ки бошад, иттиҳоди миллат як чизи зарурист ва имрӯз мо бояд муттаҳид шавем. Муттаҳид шудан ин ҳама ба як фикру ба як андеша будан нест, бо як гап будан нест. Муттаҳид шудан ҳама як хел гап задан нест, ҳама як хел андеша кардан нест ва ҳама як хел рафтор кардан нест. Муттаҳид фақат як миллат метавонад дар атрофи як идея муттаҳид шавад ва дар атрофи дигар идеяҳо бо ҳамон фикру назару андешаи худаш боқӣ мемонад. Аммо як идеяи муштарак ё як андешаи муштарак, ки дар он ҳама аксарияти аҳли миллат ниёзи худро барои муттаҳид шудан мебинад, ана барои ҳамин муттаҳид мешавад. Масалан, имрӯз миллати тоҷик ниёз ба он дорад, ки муттаҳид шавад ва золимро сарнагин кунад. Дар боқи андешаҳо, дар боқи эътиқодҳо, дар боқи фикрҳо метавонад дар фикри худаш боқӣ бимонад. Ва ҳамин аст, ки дӯстони азиз, касоне ки барномаи бародарро тамошо мекунед, дар як атрофи ҳатто як ҳизб ҳам ҷамъ омадан ин маънои онро надорад, ки бояд аҳли як ҳизб як гуна андеша кунанд, як гуна фикр кунанд, як гуна гап зананд, як гуна рафтор кунанд ва рафторҳояшон муғоири рафтори ҳамдигар набошад. Ин мазмуни онро надорад. Атрофи як ҳизб, як созмони сиёсӣ ҳам ҷамъ омадан маънои онро дорад, ки ҳама аҳли ин созмон ё ин ҳизби сиёсӣ атрофи як идея ҷамъ омадаанд ва ҳамон идея вуҷуд дорад, ки дар байн ҳамаи ин аъзои ҳизбро муттаҳид мекунад. Ва ҳоло масалан аъзоёни ҳизби, аъзои ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон атрофи ҳам ҷамъ омадагӣ ҳастанд. Тӯли ин зиёда аз 50 сол, тақрибан мана тӯли 52 сол аст, ки Атрофи ҳам ҷамъ омадагӣ ҳастанд, як маром, як мақсад доранд. Мақсадашон ҳам ҳамин аст, ки дар Тоҷикистон дину диёнат озодона бошад, яъне адолат ҷорӣ бошад, мардум зери бори шиканҷа ва таҳқир наравад, ин каромати инсонӣ риоя шавад. Бо ҳамин андеша, касоне ки ҳамин андешаро доранд, атрофи ҳам ҷамъ омадагӣ ҳастанд ва ба ҳамин андешаи касоне ки наздик ҳаст, метавонанд ҷамъ биёянд ва мо муттаҳидона ҳамин, яъне ҳамин ормони худро амалӣ созем. Ҳамин қадар аст ва бидуни ин мо ҷамъ шуда наметавонем ва бидуни ин андеша ягон ҳатто ду бародара ба ҳам оварда намешавад. Ҳатто ду бародар наметавонанд ба ҳам биёянд, то ин ки як андешаи муштарак онҳоро муттаҳид кунад. Имрӯз миллати тоҷикро танҳо як чиз муттаҳид мекунад, як чиз ба ҳам мебиёрад ва яъне як мушту як гардан мешаванд ва ба ҳам мебиёянд. Ин чи аст? Яъне тамоми шумо худатон ҳам ҳоло дар аввали барномаатон ишора ҳам кардед, шояд ки масалан гирем, мо тамоми шохаҳои бояд як дарахт бишем. Вақте ки шамол мевазад, аз масалан гирем, аз тарафи ҷануб шамол вазид, шохаҳои тарафи ҷануби дарахтро меларзонад. Вақте ки аз шимол шамол вазид, шохаҳои тарафи шимолро меларзонад. Ва агар шохаҳои вақте ки аз шимол шамол шуд, шамол сахт омад, шохаҳои тарафи ҷануб агар истодагирӣ накунанд, шохаҳои тарафи шимол аз шамол мешикананд, аз омадани шамол мешикананд. Яъне метавонад шамол ба осонӣ шохаҳое ки дар тарафи шимол ҳаст бишиканад. Барои ҳамин дар иттиҳоду ҳамбастагӣ мо метавонем, яъне бисёр хуб, яъне бо ҳам бошем ва яъне қуввати дили ҳамдигар бошем. Барои ҳамин ҳам ман ба ҳамин назарам, ҳамбастагӣ, иттиҳод ҳамин қадар мешавад, ҳамин қадар формула дорад, аз ин зиёд надорад ва бо ҳамин мо метавонем ҳамбастагӣ доштем бошем, ҳама дар фикри худаш, дар назари худаш, дар ақидаи худаш, дар андешаи худаш монад, аммо барои як идея бо ҳам биёем. Устод Кабирия боло бурорем, ҷои шумо. Шумо тамом кардед, акои Шавкат? Тамом кардам. Саломат бошед. Салом алайкум. Салом алайкум, Иззатулло. Шумо чӣ хел? Бобои Муҳиддин Кабирӣ, саломатон хуб? Асос саломатӣ. Монда нашидӣ? Саломат бошед. Садои ман ҳаст? Ҳа, ҳа, овозтон ҳаст. Гап занед, гап занед, гӯш мекунанд мардум. Ха, мавзӯе медонед, якҷоя шудан, иттиҳод шудан. Шумо калон, шумо таҷрибаи бой доред. Мо гӯш мекунем дигар, чӣ? Шумо суҳбат кунед. Бародар Иззатулло, ман аз аввал мехостам як камтар, як 5-10 дақиқа бошам ки ман хато кардам, бахшид. Нашуд, бале, баъд дигар баъзе барномаҳои дигар буд. Дигар узр ки зиёд буда наметонам. Лекин бародаронро гуфтам ки узри ман нарасонед, ки гуфтанд ки не, Иззатулло ин прокурор кор кардагӣ аст, агар надарои парвандата додгоҳи байналмилалӣ мебарад. Не, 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 не. Барои ҳамин гуфтанд дар куҷое бошӣ фарқ надорад, дар роҳ, дар ҳар куҷое бошӣ ҳатман даромадан дар кор. Хуб, аз шӯхӣ берун, бародар Иззатулло, ташаккур барои даъват, барои шумо. Шумо асоси ҳамон дарахта шохаш ҳастед, основа ҳастон шумо, шумо бояд бошед инҷо. Не, саломат бошед, мо яке аз баргҳои ҳамин дарахт ҳастем. Не, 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 ин ҳар касе ки ман шумоя сахт ҳурмат мекунам, ман шумоям мактабатонро хондам, аз шумоям бисёр чи ёд, Эмомали Раҳмони ҷуръатон ки фиреб медиҳад ку, ваям ёд гирифтагӣ, ҳама ёд гирифтагӣ ман. Но хона ба ҳар хел фарзанд мешавад, фарзанди шӯхай, фарзанди ба маънӣ ҳаст, фарзанди, но ҳамаи фарзанда фарзанди бадам бад гуфта намешавад, медонед, а? Бале, бародари Иззатулло, мутаассифона ман тӯлонӣ наметавонам ҳамроҳи шумо дар ин барнома бошам. Фақат ҳамин ки аввал ташаккур, баъдан бисёр як кори хуба даст гирифтед. Ҳоло то куҷо муваффақ мешавед, намешавед, ин масъалаи дигар аст, вале ният нияти хуб аст. Бояд шарт нест, ки ҳама дар як созмон, дар як эътилоф ё коалитсия ҷамъ шаванд. Муҳим ки ҳеҷ кас бо касе душманӣ надошта бошад, рақобати беҳуда надошта бошад. Рақобат дар кори хайр хуб аст, аммо дар ҳадафи муштарак ё рақобат ба хотири каси дигарро пас кардану пас задану аз ҳисоби каси дигарро пас кардан худат боло омадан, ин кори хуб нест, бахусус дар сиёсат. Ва аслан ҷавонмардӣ нест, ки як нафар ё як гурӯҳ, як ҳизб агар бихоҳад, ки худашро болотар бикашад, болотар биравад, бояд аввал як ҳизби дигар ё як сиёсатмадори дигарро пас бизанад, пас кунад, то ин ки дар баробари он баъд худаш боло биёяд. Агар одам талош кунад, ҳизб талош кунад ё як гурӯҳ дар роҳаш устувор бошад, худи раванди ҳодисаҳо ҳама чизро ҷобаҷо мекунад ва ҳама касро, ҳама чизро дар ҷои худаш қарор медиҳад. Барои ҳамин нияти шумо хайр аст, хуб аст ва ҳоло талошатонро кунед, ҳар кадомон дар ҷои худамон талошмонро кунем, иншоалло як натиҷа мегирем. Агар мабодо касе ҳам ки бо ҳар далеле ки ҳамкорӣ накард, дигар узрша қабул кунед, роҳ афтода нашавед. Ҳамин, бародари азиз, муваффақ бошед ҳамроҳи меҳмонотон ва дар барномаотон. Агар иҷозат бидиҳед, ман Майли, леки якта хоҳиш: ман ин барномаи хеле нестам, ки як боро прекратить постоянно намекунам. Ҳамин даъват карам мегирам, безортон мекунам ҳамотон. Неми шумо. Акнун ҳафтаи як борам кунед, ҳар ҳафта як нафара даъват кунед, биёяд. Ина навбати мо гузашт, ба фикрам, не дигар. Не, не, шумо бояд ҳар дафъа хотя бы як бор медароед, 3 минут хотя бы «Салом алайкум, мардум» гӯед, ягон чи гӯед, биромада равед. Шумо Бибин, Иззатло, ман ваъда кардагиам, ки ҳар тоҷики мубориз дар ҳар куҷо даъват кунад, ман ҳастам, ман ширкат мекунам, кӯмак мекунам, ман гуфтугӯ мекунам, ҳастам. Ин барои ман асло ягон монеа вуҷуд надорад, ки масалан ин нафар ё ин канал ҳоло бинандааш зиёд нест ё ҳизби калон нест ё сиёсатмадори қавӣ нест. Ин гуна меъёр барои ман вуҷуд надорад. Фақат масъала масъалаи вақт аст. Ҳоло иншоалло агар дар оянда дидам, ки фурсат аст, шумо даъвататонро кунед, ҳатман бародарон мерасонанд, мо дар хидматон ҳастем ва шумо барори кор муваффақ бошед. Майли, хуш омадем, раҳмат. Худо нигаҳбонт. Майли, бобои Алмаз, бобои Алмаз, пеш мебурорем шумо якам, бобои Алмаз, якам ҷои устоз Кабирбе шумое мемонем, бобои Алмаз. Ташаккур, бародари азиз. Не, ай ман уқа баланди бад натрошен, ман ҳам ҷом хуб аст. Ман хеле шод мешам, ки як бародар даъват мекунад дигар мухолифина, ки биёянд, дар барномаҳо иштирок кунанд. Ин беҳад кори хуб аст. Ин корое ки дорем мо имрӯз, мухолифин даъват мекунем ҳамдигара, бовар кунед, ин зарбаи калон мезана ба решаи Раҳмонов. Вақте ки мебинад Раҳмонов, ки мо бародарем, мо воқеан ягон мушкилӣ надорем, дар барномаҳои ҳамдигар мебуроем, суҳбат мекунем, бигем, сари як ҳадаф меоем, ки Раҳмонова яктарафа бикунем, бовар кунед, Раҳмонов дилшикаста мешава, шикаста мешава, ҳамаи кор мешава. Ба ҳамин хотир мо даъват мекунем, ки на бародар Муҳиддин Кабирӣ ё ки дигар сиёсатмадорое ки ҳастанд имрӯз. Мо хоҳиш мекунем, ки дар барномаҳои ҳамин мухолифин дар ҳар як барнома бироед, 3-5 дақиқа фикри назарҳои худтона оиди мавзӯъ ё ки дар бораи ягон чиз 3 дақиқа хатябе ки шумо гап бизанед. Вақте ки мо мухолифин, ҳамин одамое ки дар Аврупо ҳастем, ҳама ҳамин мо агар бироем дар ҳамин барномаҳо иштирок кунем, бовар кунед, дигар Раҳмонов раҳша гум мекунад. Мутаассифона имрӯз мо мардум ай Русия даъват дорем, намедонам ай дигар ҷоҳо ки дар барномаҳои мо иштирок бикунем, ӯ инсонҳо хайф доранд. Аммо одамое ки хавф надоранд, хоҳиш мекунем морам ки бетараф набоше, бародарои азиз. Биёед 3 дақиқа, ягон вақти ягон касан уха зиёд нест, 3 дақиқа вақт меоед, салом алейкум, намехоҳем Раҳмонова, мо муттаҳидем, мо муттаҳидиям мехоҳем, мо иншаалло ки ҳама каса сарҷамъ мешавем, як кор мекунем ки Раҳмонова сарнагун бикунем. Мо метавонем ин корро карда. Мутаассифона зиёд нафарҳое ҳастанд ки даъватшон мекунӣ, мисол намеоянд. Ба ҳамин хотир кори хуб аст, бародар Иззатулло, беҳад кори хуб аст ин ки дораи мардума даъват мекунем. Манам ростиш дар ҳафтаи ояндаам ниятам ҳамин буд ки ба мисли ҳамин барномаи шумо як барномаи он рӯз ман ба гуфтам ки ту ҳам даъват кароси, бо барнома ташдад кардам ки ман ворид шавам, гуфта дига барнома накардӣ. Он рӯз гуфтам ки не, бародари азиз, ман як барномаи хе барномаи оддӣ доштам. И даф ҳафтаи оянда ният дорам ки ҳамихе ба мисли шумо вора як марафони бигем мардумӣ боша ки ку чанд нафарҳоро мо даъват мекунем, ку киҳо меоянд, бигем ки иштирок мекунанд дар майдони мо. Хеле имрӯз хурсанд шудем ки бародар Муҳиддин Кабирӣ ё ки дигар бародарое ки имрӯз биромаданд суҳбат карданд. Ин як фахри ҳамаи мо мухолифине ки мо бигем ки одамои берун моро мегӯянд ки ино якҷоя нестанд, ино бигем душманӣ доранд байни худшон. Ин гапҳо нест, ин гапҳоро ҳамон ҳукуматиҳо танҳо мебофанд барои худшон. Ба худо ки мо ба бародар Иззатулло ё ки ба дигар бародарое ки мухолиф ҳастанд ягон мушкилӣ нест. Ҳадафи мо як аст, Раҳмонов аст, халос. Танҳо барномаҳо, ҳар кас барномаи худша дорад, чӣ хел мехоҳад. Мисол ҳакм ҳама давлатдория, ҳар инсон худаш ҳамун бигем ки ҳамун ҳизб ё ҳаракат ҳамун барномаи худша мисол дорад. Атак ҳамамон ҳадафмон як ки Раҳмонов набошад, як ҳукумати мардумӣ бисозем. Ба ҳамин хотир вақте ки мо мардумӣ месозем, даъвати манам ҳамин аст ки мардум мухолифин ки мо хотири ватан модармон бояд бародар бишавем. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ биромада бигем ки суҳбат кардан дар кор ба дигар ҳамақидаҳои худмон, ба ҳамсангарҳои худмон. Мо агар имрӯз ба ҳамдигар дар шабакаҳои маҷозӣ агар туғрӣ намегирем, худо накунад фардо Тоҷикистон бирем, чӣ гап мешавад? Бовар кунед, ҳамаш хуб мешавад, Аҳмад, ҳамаш хуб мешавад. Не, бародари азиз, агар мо воқеан ҳам да агар дар шабакаи маҷозӣ намедонам 100 нафар ё 200 нафар ҳамин мухолифин бигем ба ҳам наёем, пага мо Тоҷикистон бирем, бо бигем ки ҳозир ҳамин режими Раҳмонов созае ки ягон гап нестай, ака ҳамун бигем ки ҳамун сиёсатмадорро танҳо мебарад зиндон мекунад. Баъд дигар агар мо биёем бигем ки Раҳмонов бад мешавад. Ба ҳамин хотир бояд мо хотири ҳамун ватане ки имрӯз ҳамаи мо дорем, ватан модар аст. Барои хотири модармон бояд мо мухолифин ҳамамон бародар бишем. Вақте мо бародар шидем, мо метавонем ки сари як масъала биёем, як барнома бикашем, чӣ хел бикунем ки Раҳмонова сарнагун бикунем. Боқӣ худо нигаҳбон. Вақти инсонҳоро намегирем, бародарои азиз, бетараф набошанд, бироянд, фикри назарҳошонро дар бораи сарҷамъии мухолифин суҳбат бикунанд. Хуш омадӣ. Ҳар ҳафта будро, ҳар ҳафта будро, ан ҳамин гапҳо бо хеле тайёр карда чотки. Иншаалло ки мо бародари азиз хондан майли, а хон. Бародари азиз, иншаалло ки мо омодаем ҳамаи маҳал ба бародарои мухолифин якҷо бошем, сари як масъала мехоҳем. Манам мехоҳам ки биёем ки як кор тезтар бикунем, барое ки дар шабакаҳои маҷозӣ бовар кунед ҳамаи гапҳо гуфта шуданд. Ман ростиш зиёди гапҳо дигар бигем ки пафтор дигар рафтан мегирад. Ба ҳамин хотир ҳамаи гапҳо гуфтан Раҳмонов дуздай, Раҳмонов хоинай, Раҳмонов. Бародарои азиз, ҳама гуноҳи вазбинтанини Раҳмонов ин замина фурӯхтан буд, замина фурӯхт, хоин аст, тамом. Бирава истеъфо бития. Ӯ хеле нафар да мо дар кор нест, ки сарзамини моро нимша ба Хитой бития, қайгаша ба Қирғизистон. Ё ки мо Раҳмонов ягон чиз мегӯем, дигар тарафдорон ягон одами дига мебурам, мегӯяд ки шумо далел надоред. Чӣ далел надорем, э бародари азиз? Раҳмонов агар свет наметия, Раҳмонов агар ҷои кор таъмин намекунад, ин мушкилии Раҳмонов ай ки ӯҳдаброи вазифааш нест. Не ки сурате ки сарзамини ватан фурӯхта мешавад, иҷа Раҳмонов бояд дар назди ягон қонун бигӯем ки дар назди любой қонун бояд Раҳмонов ҷавоб битиҳад. Ба ҳамин хотир худо нигаҳбон, вақти дигар инсонҳо намегирем. Бародарои азиз, бетараф набошед, бирои фикру назарҳотона дар 3-5 дақиқа бигед. Раҳмат, бираҷон. Ташаккури зиёд, худо нигаҳбон. Давай, майли, брат. Касоне ки ҳаст, ворид шавен. Поёнда ҳозир ҳеҷ ки нест. Ворид шавен, фикру ақидатон, андешатона бигӯен. Бигӯен ки ба ин ман ҷамъаст мекунам, не, ман ҳар ҳафта безортон мекунам. Медрӯем. Ҳамин ҳар ҳафтае ки ман фикр мекунам, ту фаҳм ки ҳамон вуҷуду тинҷ намешавад, ҳамҷа надаромадам. Касе ки даъват кардастам, худат мефаҳмӣ, аммо организмот отказ мекунад, баъзе организмот намедонам, ай кор мемонад. Ту ҳамон хонаводат бесаранҷом мешавад. Барои он ки барои миллат, барои халқ замин намехеле худо. Замин, об, хок, ҳамон Тоҷикистон калон шудӣ, таваллуд шудӣ, бобот, бобо калонат, ҳамаш калон шуд ҳамҷа. Хунат, ҳамин хунат ҳамин чиза хостост. Забонат намехоҳад, нафс намехоҳад, тамом. Нафс, забон талқат карост. Ман медонам, ман основа ҳастям, медонам ҳар як шоха. Ҳамон нафс, забон, интереси шахсӣ доштост. Майли дорад ку чандта медорад. Мебинем. Но фаҳм ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳам назар карост. Ягон кас ин бозӣ ба то кае тоқат мекунад ки ҳамин як миллат ба якдигараш ҷанг. Ман даъват кардостиам. Ман ҳамата ҳама хунату генетикат ба ҳаст. Якҷо шудан дар кор. Якҷо шудан дар кор. Салом алейкум. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум салом. Бародар, чӣ фикр доред шумо дар ҳамин роҳе ки шумо таклиф доред ҳар як мухолиф ва ҳар як чора одамое ки дар территорияи Европа ҳастанд, ба фикри шумо вот чӣ совет доред, чӣ шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед ки мо чӣ халқа мардума бедор кунем, бедор кунем, мардум бедор ҳаст. Мардум бедор аст, мардум бале бедор аст. Чикор кунем мардум якдигаре бовар кунад, мисол якдигаре қади бичаспанд, дигаре доверять кунад. Ҳам як каса мисол даъват кунем, чӣ кунем? Шумо мисол дар тарафи территорияи Европа, мо дар тарафи территорияи Россия ҳастем, мисол разница Европа Россия хеле фарқ мекунад, доверу якдигарфаҳмӣ хеле фарқ мекунад. Вуҷуда мисол шумо ҳама мисол чӣ чиз документали мисол безопасный камтар дорем. Дар инҷа мисол чанд намуд мешавад, фаҳмидед? Мефаҳмед хеле ситуация. Чӣ фикр дорем ки шумо ҳами дар ин роҳ мо қариб чанд сол ҳастем, чанд сол. Гап дар он аст ки мо чӣ кор кунем ки халқи исна мо бедор кунем, халқи хумона. То есть бедор кунем ба ҳамин роҳ даъват кунем. Ҳамин Эмомалӣ худаш айку, инами Эмомалӣ худаш айку, инам хе инам ҷо гӯш карост ку, инам ҷо гӯш мекунад, инам дар дидост ку, инам худаш айку, инам хе амҷа даром гуфтост. Мефаҳмед ту? На балки ҳоли дигаро. Эмомалӣ худаш, ҳам фарзандаш гуфтост ки ман даром амҷа. Ҳамин мана надор, ман амҷа даром. Ҳамино ки якҷо шавам. Ҳама якҷо мешавад. Зиқ нашавед. Ҳама якҷо мешавад. Вақт, вақт. Бовар куда, ин зулму золими бисёр. Ман вақта мефаҳмам, баъзе инсонҳо ҳаст, пушти ва ё бо одамои калонтар ҳаста, фаҳмидед, на? Калонтар, ҳамун минтақаҳошон клано гӯем агар, ҳамун калонтарҳо ҳаст ки бо маслиҳат метанда ва ё ба. Фаҳмидед? Но ҳамоноям ҳозир ҳамин чизое гӯш карост ва ё анализ мекунад ва ё ҳам хуношон уже бедор шудагӣ гӯш мекунанд, мефаҳмад, ҳис мекунанд, медарод, зиқ нашавед. Ҳама якҷо мешавад. Ин миллат хоин, душман, якдигар ҷудокунӣ надорад. Надорем мо. Мо надорем душман, бовар кун. Надоштем ҳазорсолаҳо, садсолаҳо. Просто карам, тамом, ҳамаш якҷо мешавад. Байни хумон душманӣ нест, байни фарқияти давлат, байни президент диктатор, байни миллат, байни диктатор огромный разница, фарқ дорад. Мо просто чӣ кор кунем, ки якдигаримонро доверять кунем, боварӣ кунем? Якдигар ба доверять кардан мардум, ман туро мегӯям, ҳамун мардума клетка дор. Мисол, инсон касал мешидан, як грипп шудӣ, доруям нахӯрӣ, гуфтам, ҳамун клеткае ки антителат кор мекунаду соз мешӣ. Ҳамин антители мардум ки хоб буд, ҳамун шох ки хоб буд, хест. Вақте ки бедор шуд, уже функсия кор мекунад ва дошта наметонад. На природа, на офто, ягон чи, на гап, на пул, ягон чи дошта наметонад. Эмомалӣ як записа мо мондагӣ, ина ҳаминҷо омудан ба вақту соат биёдагар гуфт, тағо, пул, ягон чи ёрдам намекунад. Ва медонист ва худаш ҳами хел, ҳами хел. Ман ҳама сари записамро фаҳмондам. Шояд агар гӯш карда бошед. Бале, ман бисёр барномаи шуморо тамошо мекунам, байни чанд қас чанд сол шид. Барои ҳамин ин ҳамин мери ҳамун Россия боши, ҳамун ҷадвала меги, ҳамун метирата мегирӣ, ин ҳамин пропорсия ба тақсим мекунӣ, сета хат мекашӣ, пропорсия мебурорӣ, он ба ҳафта хат мекашӣ, мебурорӣ, пропорсияи шоҳи намемонӣ, Эмомалӣ мемонӣ, ҳамеша мебурод, ҳамин кафи дасти худа. Ва я бедор шуданаш дар кор буд. Ва ждат кароса буд ҳама. Ин ҷомеаи ҷаҳониам, давлатҳои абарқудратам, ҳамун давлатҳои аврупоям, ҳамун определённый, мисол, онамун роҳбари онамун Сурия буд, онам бачаака бурдан, гирифтан, ҳамун Туркия ба НАТО бачаҳош тарбия чӣ кард, бедор кард, баъд сар додан. Ё, например, онамун толибонам роҳбарша бурдан, доштан интегратсия кунондан, яъне тарбия каранда, ман ин кор ҳаст, ман ин кор мумкин не. Фаҳмиде, на, брат? Фаҳмо? Ҳамун энергия направлени даркорӣ ба сарф кардана. Фаҳмиди, а? Қаҳр, ғазаб, куштор, хун. Ман гапи шуморо фаҳмидам, бародари ҷигапа, ки чӣ кор кунем, ки якдигариро доверять кунем? Доверие ай байн рафтагӣ ай. Возможно, шумо якдигариро доверять дорем, як панҷ. Ман ҳамин чиза ҳамин ҳафта туба мегӯям, ки ҳамин ҳафта ман туя фаҳмидам, ҳис кардам. Ту ҳамин ҳафта бо дига барномаҳое ки канал мешавад, ҳис мебинӣ. Майли? Ҳамин чиза мебинӣ. Майли? Ки ҳамин чиз чӣ мешавад? Ман туя фаҳмидам. Фаҳмидам, хеле хеле хуб фаҳмидам. Просто шумо мефаҳмонем, международный мефаҳмонем, да, мисол, байни дигар давлатҳо чӣ система рафтестай, варо оддӣ карда мисол мефаҳмонем, ман мефаҳмам, гӯш мекунам. Просто ба халқи химон чӣ кор кардан дар кор? Мисол, простой оддӣ карда фаҳмондан дар кор, или мо намедонам, мисол, як хелш бовар мекунем, халқи мо ба оддитар карда фаҳмондан дар кор. Оддӣ ҳаст ку, инами оддӣ. Ма агар чиста дониш илмӣ ки гӯям, ҳам ман динӣ мефаҳмонам, ҳам дунявӣ мефаҳмонам, донишӣ мефаҳмонам, ҳам оддӣ карда бо мефаҳмонам. Фаҳмиди, а? Мардума ки сатҳи донишаша паст кардагӣ ҳастанд, фаҳмидем? Сатҳи дониш ки паст, ҳамун чиз тез қабул намекунад. Но основаш ин гап задан, ман туро мегӯям, историяи человечества, инсоният ва ин чизо набуд. Шоҳ ким кадом дунё ба бурда рус мекардан, хо мерафт. Мефаҳмед ту? Мехе маҳкам карда мемондан, инам хе бедор мешуд, аз ҷои шишташ бедор мекард халқа. Мефаҳмед ту? Ҳамун стая ҳайку стая, ҳамун ҳайвоноям стая пеш дорад ку, оҳуҳо стая дорад, шерам стая дорад, инам кӯҳ ки апушташ бурафтост. Вай намедонад ки пушти кӯҳ ба об ҳай, но стаи пеш ба будагӣ медонад. Фаҳмиди, а? Вай ҳамун вақти хӯрданаш ба оҳуям ҳайку, оҳуям бошад, ҳамун стаи шеф пеш ба меистодагӣ бошад, ҳамун вақти хӯрданаш ба оҳуи шоҳи нав таваллуд мешавад ку, даруни стая миллион та ҳай унҷо ба стая ба. Вай мебинад, вай ҳис мекунад ки анамун мода, анамун мисол берем, чӣ буд? Ҳомиладор буд, шоҳ зоид гуфта. Мефаҳми? Ҳамуна бараш ба мебиёрад. Аммо гирдаш мехе секунҷа мебиёд ку. Ё турна, турна мешавад ку, аввали баҳор тирамоҳ ба. Фаҳмиди, а? Ана ҳамунам. Вай бедор мекунад, вай дошта намешавад. Ягон қуввае нест ки ҳоли инсон ихтироъ кардаги нест ки вая дорад. Мефаҳмед? Барои ҳамун ман туя фаҳмидам. Ман туя фаҳмидам, заметка ба мегирам, ҳис мекунӣ, ту мефаҳмӣ ки ҳамин хоҳиши ту мешавад. Не, ман шуморо хеле фаҳмидам. Бале, шумо мисол ҳам грамотно, ҳам простой, ҳам международный, ҳам внутренний чанд намуд фаҳмондед. Бале, сиёсат чанд намуд мешавад. Фаҳмо. Ман шуморо фаҳмидам. Просто халқи хумон доверие якдигаре, мисол, боваришон айбан рафтагӣ ай. Ҷамъ кардан халқ Хеле чи мушкили сахт дора, хеле якдигаре бовар кардан. Ҳозир дар ин рӯзу шаб бовар ки одам ай одам мегрезад. Ин чиз ман туба мегӯям, ки ҳар касе ки ина ҳаминҷа мегӯям, ҳар касе ки инамин вуҷудаш, фикру андешаш ба ҳатто забонаш ба ҳамин гапа мебиёрад, ором хов намерад. Вай бояд донад, ман вуҷудаш ба ҳастиям, ман намемонам. Вай хорафтам, вай худашо мумкин ки любой кор мекунад, намедонам, мошин рафто, мошин ҳайкарозо мерад, мезанад худеша. Ман намемонам ин миллата дига ҷудо кунанд. Вай Эмомалия анамун мағзи сараш ба ҷудои андозӣ буд, мана мағзи сарам ба ҷудои андозӣ нест, мана дига хе тарбия кардем. Барои ана ҳамун чиз якҷо мешавад, бовар мекунад, фаҳмидӣ? Ин ҳамин организми ман ҳама ҷош деликатно, чётко кор мекунад. Ягон ҷоше гӯе ки ягон организми ма, танама ягон ҷош не то кор мекунад, нест, фаҳмидӣ? Барои ҳамон вақте ки организм тоза, пурра кор мекунад, ҳамаш функциональность аш дуруст аст, вай функсияш дуруст метиҳад маълумота, кабел канда шудагӣ не. Барои ҳамун ҳар касе ки фикру андешаш ба ҷудоӣ мебиёд, вай худаш ҳис мекунад. Инами давоми ҳафтагу ки вай ҳис мекунад, вай ҳамин роҳбаро ки инаминҷа ба фарёд даъват кардам, ман намедарод барои манфиати шахсӣ, дига чиз, забоношон ҳамун калимаи талаффуз кардан ба интересҳои шахсию пушт ба одамои будагӣ медорад. Ҳамун пушт ба одамои будагиам нафаҳм, фикр накунем, ки одамои ман инҷа суратша мондам, пушти ваё ба ки ҳаст, ман намедонам. Не, ман медонам, ки ки ҳаст, зиқ нашавитон. Лекин шумо хо намеритон, шумо он миллата ҷудо каростон барои интересу бойгарию, намедонам, нафси шахсӣ. Шумо хо намеритон. Шумо ина ман гуфтам, ҳар касе ки ина ҳамин рӯз, мана имрӯз чандум, мисол ҳисоб кунӣ, як ҷами се чор, чор ҷами чор ҳашт, 2029 ҳисоб кунтон, 17, 17 коди ки худаш худотон меёвитон. Ман намегӯям ягон чия, ҳар ки дониш дорад, ақл дорад, мековад, меёвад. Одамои образованный. А чӣ ба замин 5-9 бал ҷумон, 5-9, яъне ки 5-9, 5-9 ки ҷамъ мекунӣ, 14 мешавад, яку чор панҷ, яка минус кунитон, гуфтааст а чор, фаҳмидем, а чор кунҷи замин яка минус кунтон, панҷа минус кунтон, гуфтааст панҷ дераждани ки Эмомали Раҳмон ҳамаша гуфтааст приро. Ман намегӯм, ман намегӯм, ман инамҷа қабакара мондаги Эмомали миллион миллион миллиард битиҳад, ки ҳамҷо бедор нашавад, гуфта дода буд, мефаҳмед? Лекин ина дига дошта намешавад. Вай попытка кард, попытка кард, ки ҳамин вай шоҳ ҳамун тоҷа бурда доданаш Созмони Милали Муттаҳид ба ҳамҷа ба запись ай тоҷа бурда доданаш. Бародар, бахшиш, ман фаҳмидем гапҳои шуморо. Мо бояд внутренний, чӣ бигӯм, дуруни халқа кор кунем. Мо бояд дуруни сода, оддӣ карда, дуруни халқда кор кунем. Мо бояд бедор кунем халқи химона. Ба ин гуфтаҳои шумо мефаҳманд ё намефаҳманд, 100% гарантия нестай. Мо чӣ кор кунем, ки халқи якта ба якта пеш кашида, бедор карда, ба ин роҳ барем? Чӣ кор кунем? Мо инамиқа чӣ кор кунем? Намуд мефаҳма, ҳаста мефаҳма, ҳафта бо як намуд дигаш, бо фикри чандсола дорад, ҳаста бо як дигаш, ки ай пушти зиндагишай, ҳаста вообще дар ин корам дохил намешавад. Просто мо чӣ кор кунем, ки сразу ҳамин як коре кардам, ки аз система дар байни химон ҳамин кор кардан дар кор, ки як дигаре бедор карда, программа ӯй кардан дар кор, мисол фаҳмондан дар кор, тарс ай дил бурдан дар кор. Ҳамин мардум барнома мекунем як ҳафта ба ин одамоям, ки даромад, як ҳафта ба як бор оиди сарҷамъ шудам. Бо ин системое, ки шумо юридически мефаҳмонед, ин халқ ози дурай. Обычный, мисол, ҳамин простой, оддӣ карда. Ман ҳамин мефаҳмонам, ки инами оддӣ карда гӯем, агар инами касе ки мебинад, ҳис мекунад, вай инсони оддӣ ҳаст, шояд як кӯҳ ба як дараба ҳозир мана надидост, вай мана намебинад, шумо намефаҳметон, вай чӣ хел кор мекунад, ман шумо фаҳмонда наметавонам. Касе ки ҳамин Эмомалӣ агар инами пир бошад, агар пешаш касе ки кор мекунад, гирду атрофаш, ва ё мефаҳмад анамин чиза, ва ё амнияти Тоҷикистон прекрасно мефаҳмад, ки он чизе ки вай фикр мекунад, анамун мешавад, он чизе ки ҳама фикр мекунад, намешавад. Вай кӯҳ ба гаштааст, интернета сарфам намерад, интернета бомба мефаҳмад. Вай мефаҳмед, ту вообще намефаҳмад, но вай анамун чиз намемонад, фаҳмидӣ? Вай намемонад, вай мековад, об мухӯрад, нон мухӯрад. Гӯшт мехӯрад, гӯсфанд. Узр, омада занг шуд, бародар, омада занг шуд, бахшиш. Барои ана ҳамун чиз, апаи Чароз, шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Ассалому алайкум, бародара, созем, тинҷин, саломатон хуб? Ҳозир худ бедор шудам, яке дидам, ки барноматон рафто, сразу ман гуфтам, ки тинҷе бошад. Гуфтам, ино бо якҷо шудани майлаш, биёяд, якҷо шавем, ҳеҷ гап надорад. Охи ҳамиқа гуфтаистем, дина алмаз ба даромада будам, бачо ба фаҳмондам, гуфтам, биёйтан, якҷо шавем, гуфтам, ҳар барнома ба гуфтаистем. Охи инҳо Апи Чароз, шумо гап задан гирид, шумо гап задан гирид. Ман ҳаминҷа ба ҳастиям, ман ҳамина эсун шуд, хеле чӣ кунам, акун ино ҳарчи мезанад, ҳамин чота заряд нагирифтос, ҳамин, фаҳмиди? Ҳамин заряд нагирифтос. Камтарак амин дорад, чӣ мегӯяд, зависимый дорад, мухолифот берун ба кор мекард. Шумо гап задан гирид, шумо гап задан гирид, халқ гӯш. Барои он ки Аврупо будагии мухолифо зависимый Аврупо дорад, яхлошон зависимый Тоҷикистон дорад, зависимый, ман намедонам, Россия дорад, зависимость ҳаста. Инҳо зан дорад, гӯдак дорад, аҳли оила дорад, мол дорад, ҳол дорад, пул дорад, хонаҳои баланд баланд, бисёр ҳама чи дорад. Ҳамин чизҳора просто так инҳора додагӣ нестай. Инҳо ба як кор мекунанд, ки инҳо ба метиҳанд. Ҳама ҳамин мухолифоро ҳамин хел карда, зависимый карда, муттаҳам карда, забон кӯтоҳ кардагӣ. Инҳо буромадан наметонанд просто. Инҳо ҳозир хо майлаш гуфта, дурунашон ба тарс дорад, ҳамин тарса куштан наметонанд. Барои он ки ҳозир ман мебурам гуфт, фикр мекунад, ки ҳозир мумкин ягон додарашами, фарзандашами азоб метиҳад, меқапад, ягон кор мекунад гуфта тарс дорад. Барои ҳамон буромадан наметонад. Инҳо ҳамин тарс буромадан наметонад, зависимый ҳастае, ки аз тарс буромадан наметонад. Ман якташ, ман зависимый надорам, ман ягон кас як копейка гирифтагӣ нестам. Барои ҳамон ман спокойно ман мебурам. Ягон кас ман фармон намегирам, ягон кас ман ба намегӯяд, ки манамин пула гиру, ягон кор кун намегӯяд. Барои он ки гуфта наметонад, ман зависимый нестам, забонама тикара буридагӣ неста ягон каси. Барои ҳама ман спокойно ем. Ҳар як инсон дурунашанги тарса кушта тонад, майлаш, биёйтон, бовар кунедтон, якдигар. Тоҷик тоҷик куш набуд, тоҷик куш кард. Кӣ кард? Эмомалӣ Раҳмон кард. Барои кӣ? Барои фарзандош, аҳли оилаш. Барои ҳамон ман амниятам зависимый ҳаст. Зависимый ки? Зависимый Эмомалӣ. МВД ям зависимый дорад, мумкин манавин военный ҳоям зависимый дорад. Ҳар як тоҷикистонӣ зависимый ҳастай. Барои ҳамон инҳо якҷой шудан камтарак вазминтар мешавад. Ман мехоҳам, ки ҳамин зависимость, ҳамин дуруни будагӣ тарсаш битарсад, букушад. Дуруни инсон ду чиз ҳаст: якта тарс ҳаст, виҷдон ҳаст. Виҷдон кати тарс якдигарошона ҷанг мекунад. Кай кай виҷдон мебурад, тарс кушта мешавад. Инҳо ҳозир ҳамин аҳвол ба рафтост. Ман намедонам, мумкин ҳис кунад, ами пешаш ба фарзандаи eng наздик, наздикаша, eng нағз дидагишана бимонаду фикр кунад, фарзандама чӣ хел мекушанд гуфта. Ҳамин ғуломи буромада натонӣ, дурунатги будаги тарсата кушта натонӣ, худатам мекушад, аҳли оилатам мекушад, аҳли оилатам мекушад. Вес авлодатаям мекушад. Ино тура намемонанд. Ту дураната тарсата кушу, буро. Бовар кун, ягон кас тура ҳайку пеш намекунад. Ягон кас аҳли оилата ғам наметиҳад. Ту толка бовар кун. Тоҷик тоҷика бовар кардан дар кор. Тоҷик тоҷика ҳайку пастават кардан дар кор не, уже бас кунем. Тоҷик тоҷика то кай пастават мекунем? То кай тоҷик тоҷик мекушем? Тоҷик тоҷика то кай террорист бас кунем охи. Якдигар дастгирӣ, якдигар бовар кардана ҳаракат кунем мо. Барои чи не? Кардан дар кор. Мо якдигар бовар накунем. Ки мора бовар мекунад? Ҳеҷ кас. Мора ягон кас спасад намекунад. Мо худо моро худо мо спасад кардем дар кор. То кай? Мо кира ждать дорем? Россия, Европа или Америка или Хитой, ягон кас моро спасад намекунад. Ина наоборот ждать дорад, то медорад мекушад. Не, тоҷик тоҷик худо моро мо спасад мекунем. Худо моро. Мо худо мо спасад накунем, мо ягон кас моро ёрдамам намекунад, спасадам намекунад. Барои ҳамон биёедам мардум, мухолифо биёедон якҷой шавем. Мо якҷой ки шудем, мардум уже мебинад ки мухолифо уже якҷой шуд гуфта, бисёртар бовариш бо бисёртар мешавад. Ҳозир мардума бовариш хеле слаб шудагӣ, хеле хеле. Барои он ки як тараф Рустам кете Эмомалӣ ин хора тарсондост, як тараф Россия ҳамин мухоҷирот меравад, ин хо тарсондост. Ҳар тараф бечора мардума ҷиқдост, ки ба бовар кунад? Бечора ин хо миёна ба мондагӣ. Як хел мухолиф, як хел мардум ҳастай ки намедонанд ин хо мора. Бомба мефаҳмад. Сиёсат чи намедонад. Дар кор нест сиёсат гуфта. Метарсад. Барои он ки дурунаш ба тарс дорад. Як бурда луқмаи нон ин ғулом шидагӣ. Барои он ки ҳамин як кор кунад ки як бурда луқмаи нонашана бибарад, аҳли оилашана бихӯронад. Луқмаи нон ғулом шидагӣ мардум. Дига ҳеҷ чи. Куҷо ки равад, чӣ кор кунад, як луқма нон биёвард, аҳли оилашана хӯронад. Ғулом аст. Инҳо ман намедонам ғуломиро дард гардан гирифтагӣ. Барои ҳамон инҳо метарсад, тарсӣ дорад. Просто бечораи мардум ба 92 гуфта тарсонда овардагӣ. Барои ҳамон инҳо 92 метарсад. Ягон кас наметарсад. Брин, ман як гап гӯям, ман ҳамин заряд нагирифтост, ҳамин вақте ки ҳамин Эмомалӣ ҳамин якҷояшавӣ гап занем, миллионта проблема мекунад. Ин зиндони Эмомалӣ Раҳмон чиҳош кор мекунад намедонам, ҳамон хакерошон кор мекунад, как-то дига вақт кор мекунад, ин тарафо кор намекунад. Ҳамин якҷоя дид, ба фикрам ҳамон хазияи ҳамон моддаи сензе мегирифтагиҳоям чӣ мекунад, кор мекунанд как-то. Ин миллат наметарсад. Инами гӯш кароз ҳамаш, инами пушт биям будагишам, пеш ба будагишам, медидагишам, пушти вай ба истода, чишми вай ки медидагишам, ақли вай ки бо таҳлил мекардагишам. Ҳамиқа мегӯям ки ин миллата дига хоравонда наметавонад. Касе ки ана ҳамин фикра мекунӣ, амният ҳастӣ, якум мегӯям ман туба. Пушти амният ба дига мақомотҳои давлатӣ ҳастӣ, ҳар кадоме ки ҳастӣ, фикр накун. Касе ҳастӣ, бар шикори ман одам роӣ мекунӣ, вай намебиёд, вай давлат беҳуда пулата мегирад. Бо мегӯям ман туба. Беҳуда пулата мегирад, барои он ки вай мумкин не. Вай роҳбари давлати худашо мекушад. Вай вақте ки наздик мешавад, ино худошон мекушад амнияташ вая. Любой давлате ки қарор дошта бошад. Инам пиёда мерам, любой давлат бе ҳеҷ мерам. Намедонам ҳамин бе Эмомалӣ бе шиму костюм буд ку, анам хе мерам, бе ҳеҷ. Фаҳмидӣ? Лекин ин мардума дига хоравонда намешавад. Амният бояд фаҳмид. Ҷудо каран Системи шуморо ман медонам, он системотонро ман он рӯз нақл кардам. Тамоми ҷоба ман ҳурмат мекунам, но шумо власта доданӣ неститон. Окей, ман мегӯям шумо. Оё бар зидди организмат рафта метавонӣ? Ту метавонӣ ки дилата гӯӣ ки намедонам ҳам пулсатсияша дига кунӣ? Метавонӣ? Мағзи сарата метавонӣ ки ту ҳамун Худованд чанд 51 грамм ё миллиграмм ҳама хел офаридагӣ ҳамуна кам кунӣ? Наметавонӣ. Намедонам, хуната метавонӣ генетиката дига кара? Дастата бурида метавонӣ худат? Инам хешита даста бурида метавонӣ, амниятам бошӣ? Наметавонӣ. Наметавонӣ ки барои он ки ман ту ба мегӯям ки ту наметавонӣ. Но ман Эмомалӣ аз ҷои шишташ метавонист любой каса убура нест кунад. Вақташ биён. Ҳаминҷа мегузарон, нест мекард. Медонӣ, Эмомалӣ сангака куштагиш не Эмомалӣ. Ягон каса Эмомалӣ куштагиш не, ягон каса ҳайку вай Эмомалӣ просто мегузаронд. Фаҳмидӣ? Через худаш пропускать мекард. Тамом. Вай мебинад, мегузаронад. Барои ҳамин ҳамата гузарондагӣ. Ҳамата мана созмонҳои миллал тарбия кардагӣ, мана давлатҳои абарқудрат тарбия кардагӣ. Ман медонам чӣ хеле карданам. Шумо медонед ки хандаки давлата революсия мекунам. Дидагӣ нестин оли история ба мебинитон шумо ман чӣ кор мекунам. Но якҷоя шуда намехоҳам. Вақте ки дарахт мехоҳад основа. Ту шох ҳастӣ, мекашӣ да дигар тараф ба. Фикр мекунӣ ки не, основа. Основа энергия метиҳад. Ин заряди ман тамом шуд, бовар мекунед? Барои ҳамун мардум ман шумо мегӯям ки овози ман рафтоса печарос? Мардум шумо мегӯям ки иҷа хира шуд, бояд донитон ки бояд якҷо шуд. Якҷо шуд фаъолоба ино манипуляция каросиянда основаҳои нагӯд мегӯяд. Фаҳмидтон? Ино задосиян, но ино интерес дорад ин давлат. Ин давлат ҳама вақт дигар давлатҳо қадимул-айём мегирифтан шоҳа, давлата нест мекарданд, кланоя мехӯранд, ам вазиро туя мехӯрад. Ман намехӯрам. Эмомалӣ Раҳмон мехӯрад. Кадом ат ки ман ки инамҷа намедарои ҳамроҳ намешку, бари настая шоҳи аслӣ ба намеистику, туя Эмомалӣ Раҳмон бояд тоза кунад, баъд худаш онда наздик мешавад ман ба ахир. Фаҳмидӣ? Қати фарзанду бачааш. Мегӯяд ки ман гунаҳкор набудам, анамуно гунаҳкор буд мегӯяд. Барои анами аягон тад аёдат набуро. Но инҷо ба гуфтосиам ку ман чин тамом шуд, рости гап вообще компютери ман заряд намегирад. Честно. Агар через телефон давом дода метавонам ман ҳамина. Ман намедонам агар телефон кати тонам агар чӣ мекунем. Ино но ман одам қабул карда наметавонам телефон ки. Барои ҳамин ин ҳафти меомадагӣ бо барнома мекунам. Барнома мекунам ман. Апичарос шумои ман мебурорам. Майли барнома мекунам, мефаҳмонам ки бо даъват мекунам ҳамин одамоя, монда мегирам суратотона. Шумо хафа мешитон, чӣ коре мекунтон, ман ба фарқ надорам. Но ман монда мегирам. Но шумоно оё ҳар кадомат аз кадоме минтақа бошӣ мебинӣ. Кадом давлате ки анами заминои анамино ба куҷо ба бошӣ, намедонам, Олмон ба бошӣ, Британия бошӣ, Амрико ба бошӣ ку, ҳамон давлат аз ту безор мешавад, мегӯяд бурав, касрата да давлати ман ба набиёр мегӯяд. Фаҳмидӣ? Ту бар зидди ҳам падарата мезанӣ ку, ҳама хел рафтагӣ мегӯяд. Тамом, ман шумо ба дига чӣ гуфтанӣ, ман то что ки сопротивляться карос определённый одамо, сопротивление каростон, вуҷудотон шумо сопротивление кар наметавонтон. Устухону пӯсту рагу пайвандотон дига шумо сопротивление кар наметавонтон. Барои ки ман медонам. Шумо худотонро самоуничтожение ба бурдостон. Яъне самоуничтожать кароси худата. Дига ҳечи. Барои ҳамин чиз ман фаҳмондам. Якҷо мешӣ, хуб мешавад. Якҷо намешӣ, ман медонам, ман тез-тез фикр мекунам. Фаҳмидем? Тез-тез фикр мекунам. Нагӯё ки як хел минени ба миста. Не. Программи iPhone ҳар моҳ дига мешавад шояд. Ба фикрам ман ба мебиёд. Фаҳмидем? Настройкаш ки ҳар моҳ дига мешавад. Барои ҳамун Мана современный вид кати тарбия кард. Ҳар як инсон, ҳар як роҳба шоҳ гӯем, бо мурури вақти худаш тарбия мекунад ҷомеаи ҷаҳонӣ. Фаҳмидтон? Аз шумом ки сопротивление каростон, ина ман шумо мегӯям ки онаҳу замин ҷумъе ҳисоб кунтон, чанд бал ҷумъидагиша ҳисоб кунтон, таърихи рӯза ҳисоб кунтон, таваллуди ман куҷо ба таваллуд шудагӣ ҳисоб кунитон, ҷамъ кунитон кодаша. Вай ман набудам, вай кода мондагӣ. Ман ҳоли таваллуд нашудагим, ба ҳамун почтовый индексо код буд. Коди. Фаҳмидем? День рождения мана кадомад ёфтӣ? Мон ҳисоб кун. День рождения Эмомалӣ мон, Қаҳор Маҳкам фамон, Бобиҷон Ғафур фамон, Садриддин Айнӣ амон, ҳамаямон. Хокагӣ, хокамон лаборатория бар таркибаш бе чизе ҳайгӯ ҳисоб кун. Ман ту ба ягон чи намегӯям. Ин қонуни худованди қонун динӣ, дунявӣ, илми дунявӣ кати фаҳмондосам. Илми диниш кати сураи 17 ояти 21 хон, мефаҳмӣ. Чӣ Библия, чӣ Таврот, ҳамаи китоб кати хон. Ту бар зидди ман ягон тад рафта наметавонӣ. Нагузарон, нагузарон. Мугузаронӣ ку, ту мефаҳмӣ анамин шаб. Адилат мугузаронӣ ку, ҳис мекунӣ. Ина без проблема мешад, ам хонаводат ба даҷа мешад. Ягон кас намекунад бояд. Ҳамихе дунё сохта шудагӣ. Соат боем. Паррая мемонӣ, планета Земля кор карданаш дар кор. Давлатҳои абарқудрат ба соат кор карданаш дар кор. Интереси ҳар кадоми шумо зарур нест. Одамои даъват кардагиам. Ман чанд қа метавонам даъват мекунам дароитон. Дигар манипулятсия, интрига, фикра ҳар куҷо бурданам дар кор не. Ҳамаш роҳи худаш ки рафта мегирад. Но бояд дароитон. Ин давлатҳо барои ина ин мисол заряда инам хел хакерошон ису ҳуҷум карданаш, то что ки ҳамин компютер бовар кун, то нав аст, заряд намегирад чота. Ман нафаҳмидам. Ман медонам ки ҳама хеле мекунам. Чанд бор карагӣ будам. Пешам вақте ки оиди якҷояшавӣ мегӯӣ, ҳама хел мекунам. Барои ҳамун шумо бовар кунед. Бовар кун. Раҳмат ба диққататон ки омаден то рӯзи ҳафтаи оянда ки бо барнома мекунем ҳамин мавзӯъ кати. Ҳамая бо ҳамихе даъват мекунам. Одамое ки даъват кардам бо даъваттон мекунам. Омадӣ мебиёӣ, наомадӣ ту худат мефаҳмӣ чӣ мешӣ. Ман намекунам. Ман ту ба ягон кор намекунам барои даъват карданам. Ман даъват кардосам ки биё, ҳаст мировой безопасность, амнияти давлатҳои дунё, амнияти планета Земля, амнияти ҳамун гравитатсияи Земля. Гравитатсияи Земля правильно кор кунад. Природа правильно кор кунад. Ана ҳамуно туя мехӯрад, нест мекунад. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, ҳар кадомат ки бошӣ. Ин ҳамчун ман ки милиса кор кардагӣ, вазифаи милиса пешгирӣ аст. Аввал пешгирии ҷиноят, баъд дастгир кардани шахси кофтуков, баъд ошкор кардани ҷиноят. Якумаш пешгирӣ кардани ҷиноят. Ман пешгирӣ кардосам. Тамоми касрату касофатҳо. Фаҳмид дӯстон? Накунем. Дароитон фикротона гӯйтон. Ман ягон чи намегӯям, ман гӯш мекунам ҳамая. Вазифаи дарахт мева додан. Ман мева метиҳам, шумо бояд плодаша хӯред. Тамом. Раҳмат мегуфтагӣ, раҳмат мегӯӣ, намедонам бо туфкара мебурафтагӣ ҳама миллат ба. Фаҳмидӣ? Ҳама хел мекунанд. Саломат боштон, зинда боштон. Бахшиш ки то что заряд нагирифт, намедонам, заряди ин тамом шуд. Кабелош ҳамаш кӯш кардагӣ, ман нафаҳмидам. Но метавонанд ҳамун хакеро дароду определённый ҳамун настройка кати. Ҳозир ман настройка ба даромада наметавонам, барои он ки ман эфир ваистодиам. А инҷа буром агар бо вай чӣ мешавад? Фаҳмидем? То что ки ин давлатҳо барои пул кор кардан мекунанд. Эмомали Раҳмон платит мекунад. Фаҳмидем? Шитоби ҳамина тинут кунад. Эмомали Раҳмон чанд қа тонисто дузидост, бурдост, тамом, дига ягон кор накардост. Вай ҳама вақт медонад ки ахираш чӣ мешавад. Вай медонад, барои ҳамун тоҷа бурда додагӣ. Фаҳмидем? Тоҷа вақте ки бурда дод, тарҷумоне ки буд, ман шумо мегӯям, видео бибинед. Ҳамун аз куҷо буд? Барои чӣ именно аз минтақае ки замини шоҳи нав таваллуд шудагӣ? Барои чӣ? Ва кафил. Пага мегӯяд ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба. Ман тоҷа додам. Ҳамун ҷангобиам шоҳ афтадагар тоҷа, хранители тоҷ буд. Медонтон, шоҳ афтадан тоҷа мегирифтам, мегирифтам. Фаҳмидед? Барои ҳамин ман ҳама чиз гирифтагӣ. Не ки шуморо ман интизор. Шуморо интизор мешавам, даъват мекунам. Ман ҳамада бегона не. Ман дӯст, рафиқ, ман подход дар кор не, ҳеҷ чи ман аз шумо дар кор не. Ягон чи. Танҳо буромада вазифаотонро иҷро кунтон. Шуморо миллат, халқотон, минтақаҳотон, ҳар кадомат ки мухолиф ҳасти расмата мондам, аз ҳамон минтақа Худованд просто туи офаридагиш не, ҳамон минтақа. Ҳамчун оянда миссия кати офарид ки ҳамин миллата аз пушта тарҷам мекунӣ гуфта офарид. Вақте ки ту ношукурбандагӣ мекунӣ, ҳамон вазифата иҷро намекунӣ, ҳаст ин дунё бо идора мекардагиҳо, контрол мекардагиҳо. Ҷои туя антенни майдая, антенни майдая заминат кара мешавад. Главный антенни прожектори калон истодааст. Қувва метиҳад прожект ҳамун антенни майда ба антенни майда кор мекунад. Шумо антеннои майда, но функсиятонро иҷро кунед. Ман ҳаматонро ҳурмат мекунам. Ҳаматонро таҳлил карда баромадагӣ, гӯш карда баромадагӣ. Шумо даже ҳамиққа стадия ба расидани ман биям, ҳамиққа стадия расидани ман биям, ҳар кадоме ҳисса дорад. Мефаҳмитон шумо? Барои ҳамун ман бо даъват кардан мегирам. Зинда бошдон, саломат бошдон. Бахшиш ки ҳам хеле ҳолат шуд, но техникӣ шуд, ҳолати вазъи техникӣ пеш омад. Бо оне ки барнома мекунем. Ин чизо ман 5 сол шуд ҳам хеле зиндагӣ мекунам. Ҳамато медонтам. Ман медонам ки одновременно ҳамо акоҳом 197 ако доранде ман ва роҳбарои давлат ва ё одновременно ҳамун додари хурдиша ҷанг мефирсонду бо худошон пул мекунад аз дигар кас. Фаҳмидед? Бизнес мекунад. Ман ин чизоям медонам. Зинда боштон, саломат боштон. Но хафа шудан дар кор не ягон кас. Даройтон ин дафъа барнома ба суҳбат кунитон. Чизе мехоҳитон ҳамоно гӯйтон. Мо ягон чи намегӯем. То барномаи оянда.